حجم قبول نشه میگه دخترم به جای زنم بوی حجیه ای ها بوی بچه خیلی حجیه که میگه زنم به جای دخترم به جای استغفرالله. تو یعنی که تو فکر میکنی که همون ویدیویی که نشون دادن که میگه که قطعی تو قطعی انگش همون ویدیو خود شه تا که این ویدیوش این انگش است این ویدیوی انگش است اینا مونتاژ کرده شایمون شد با چند بوده زن دختره اینا 5 کس 6 کس بودن دختره بودن سیونکا میکنن دختره چیکارو میکنن جا پرابلم ایت قطعی اتو خوجای دختر نسبت خیلی بد رفتار کرده برای چی دختره به صاحبه و اتو خوجای را نجال دوید میکنه برام میشه نگم تا میزنه شد دختر گرفتن هم سه شوید دوری گفتم مرا اس بی اس نکردن سه روز سوال جواب کردن گفتم آدمو بیا کی دوری من گفتم میش که ندارم اونجا بودم محکم کردم بعد اوجا کار کاروچ خفه هم شه برای کی نفهمیدی همین دختری که در 3 روز نمرش مرده کمی توای است اکل اویلای ما ختمه گردن قنای اویلای ما را میک چیکار میکنه کاروچ نمیدونم اون زاد کاروچ هم یاموش دارون زاد یانگای ما گروپیروفکا تayyor کرده چند تا گروپیروفکا تayyor کرد جوروی آکاش نه یوبروی خودش اپاش هم جا بود اپاش اینجا چند تا بو یوبرو دیگه داشت و اینجا دیگه حرام خوری دیگه خچونا باندید میگیرن باندید بیتن بدونم ای کی باندید چی دیگه نرفتم و داغم مرده این یانگام رفته اوج پلا قطعی میسونه اوج پلان کش وقت نه اونقدر باور نکردنی به نظر میرسه که لیکن گپ در جایی که حالا ما میمونم یک پرچه записи ویدیو را که سه همون عروسای پنهانی سیومکا کردگی اگر شما در غربی قرار دارین رئیس پی برگادری داره که شما 3 روز جواب نمیده برین با ماشین گرین سر بگذارین بیاین شما کی پس زنگ بزنین برای خمه کمپانی پرواز او یک شما را به همون نرخ ماشین با سمالیات بلیط بگیره تو دا ابراد نبرین گرین سر قزاقستان بگذارین بیاین а что так можно было что ли چی خیل 10 روز پیش رجیستراسیون تمام شدن زنگ میزنین کمپانی پرواز او یاده ما تو دا بلیط تو دا ابراد نمیگیریم سمارا از سمارا تاکسی ما برای شما گرین سر قزاقستان میگذارونه ابراد نمیاره در مدت 20 تا 24 ساعت و این چونین همون نفری که شما میخواین با تمام دنیا بلیط‌های ارزان ترین دسترس کنین همین رقم‌ها رو مراجعه کردن بگیرید نفری که شما اینا به کانال اسم شریف سخن میکنین شما دستگیری عدل نمیشه فرق نداره شوای روزای 24 ساعت توقعات نکردم شما کی Добрый вечер, и обращение Владимир Владимирович Путину. Я Дукалов Бахтиер Курбан Муродович. У меня брат поехал на войну, на Украину воевать за Россию. К сожалению, он там погиб. Нам сообщили из Саратова приехать забрать погибшего брата и компенсация за него. Но, к сожалению, эту компенсацию нам ничего не досталось. Какие-то левые люди посторонние помещались в этом, не давали нам деньги. Даже увидеться с погибшим братом и не отдавали его вещи. Хочу, чтобы вы как-то повлияли на это и разобрались с этими людьми. Еще они нас угрожали. Они пытаются посадить меня. Я отсидел 2 месяца на СИЗО номер 4 по Самарской области, город Тольятти. Там, где я сидел, невиновных много. Поставляли их. Просто так сидят. Сейчас в данный момент под домашним арестом нахожусь. Моя жизнь под угрозой. Прошу, как-то серьезно относились к моему обращению, пожалуйста. Мы для своей родины не делали сколько для России. Мой брат отдал свою жизнь за Россию. Вас шахраки Тольятти зиндаги мекне. Бародари ма аҳамия ҷанга рафт. Зану фарзанди акаи ма дар ҳудаи мо буд. Вақте ки бародари ма ай дунё гузашт, янгай ма фаҳмид ки 5 миллион 174 ҳазор пул додагиянд. Ҳамин воқеа янгай ма фаҳмид, ай ҳами хунаи мо биромад, ҷудо шид. Алоқа биромад инами раиси ҳамиҷа Саид Маҳмад Атохуҷа Олимович бо чанд та дигар шогирдо дора қатъиями биромад. рақамҳои дар болои экран мондагиро запис кунед, яъне ки вақте регистратсиятон бучид ба тавассути мошинои хеле ҳам замонавӣ метавонен ки ба границаи Қазоқистон рафта биёен. Комфортна ҳамчунин мошини майда ҳастай, ҳам мошини калон. Я сари хам навистагӣ дар ҳамаи экран ҳам хе сари хам я ному чӣ буд? Матра чӣ хе муаррифӣ кунам озӣ? Оз ному Билол ҷабак кличкаи Билол мешнасам. Я 18 сол мешам ҷадам ба кличкаи Билол. Паспорт номи партум, паспорт дам ҷа чӣ дорум ҷадам ҳамаш ҳамин паспорт. ҳама салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали подожди. ҳама салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам Муҳаммад Шарипов ва ёдаме ки намемона гап занем. Ира Билол меган дар барномаи дуюм рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. ва и бародара сеюм борай мо ҳаракат кардем ки барнома кем дар рӯз 2 бор ҳаракат кардем ва озинаи сеюм борашай ва 2 бор ҳаракат кардем. Вообще ура видео намо намекунем барои чӣ хотире ки гапи мо
3 соат зиёд шудагия. ба чӣ хотир? Ба хотири ки дар саломтии дидена чӣ хеле одам. И одам нем хеле ҳаҷала муҷуда. В общем, барнома якум баромад, чӣ хеле аст ман хеле мегум. Барнома якум баромад, барнома якум роиш кардам Қатии Идрис. Гуфтам инера тамошо кун. Ҳами бин ҳами хел камтар бест инагда. Яъне ки ҳами ҳар кадаги буда съёмка якум 2 соат зиёд. Ма инеми одам баранда гап намеём гап занам. Гап мезани и намешнавата. В общем, короче бародаро оғоз мекунем барномаро. Бо Билол, салом алейкум Билол, камтар шӯхӣ кардем, лекин шӯхӣ ҳам набуд, реални буд. реале ман қоғазокум қатин гирам ҷаки. Қоғазо табиги ҳами спокойна ҳамаш 100% мешавад. Яъне ки оғоз мекунем бародар, ту хуш омадӣ дар барномаи мо. Мушкили чия на двух словах? Ҳама история сар накозим. Мушкили чия? Пас шагова менем. Салом алейкум, ози ҳам мушкили ма ози ами сезои номери 4 бромдагиам. Ям 1 сол мешава айбори пул мушкили ма рафтеста. Яъне гай ма қатия намтадд анака беохи, анака биё ага матара ёд метам. Яъне ки бародаро реалне ҳозии кор, и ма ира ёд метам чӣ маъно дора. И барои он хотире ки ма история ира медонам уже. Анака ма ира ҳози камтар структура бояд бугум чӣ хел вообще гап занем што брава. Нигоҳ ки браҷон. Мушкили та ҳоз дар инҷа онае ки ту дар домашний арест дар хонаи ҳама хел аст. Ва яъне ки саволе ки ма метам мушкили ту чия? Ту мушкили тамине ки домашний ареста хона даи ва дар ин савол аллакай дига саволи ма мечаспаву дига проблемаҳои ту оғоз шуда рафтан мегира. Мақсад мушкили ту чия? Иҷози сразу янгай ҳоз як где-то 5 минут пас ҳар мешава историяш. Так, действительно бародаро оғоз мекунем. Яъне ки мушкили ту дани момент ту саволи мара гӯш кун, мувофиқи саволи ма ҷавоб де. Тамом. Мушкили ту чия? Ту старт мекунӣ, 2.5 соат уже расчёт мегирӣ ки ма бояд наистам гап назанам. Не. Ту толка дар савол ҷавоб де, лишни нагӯ. Мисол ма дар бораи янга толи напурсидам, дар бораи мисол ҳуҷум кардан напурсидам. Бародар ма гапора чӣ гуфтам? Ма и одам қадиш гап зада медонам аллакай. Мақсад нигоҳ ки структура барои чӣ? Хотире ки тамошобин историята пипец история ваз меная. Ма медонам бародар реальна история ваз меная. Но и хеле ки нақл мекунад шумо намефаҳмем ки чӣ гуфтистай. Яъне ки нигоҳ брат, мушкилита дани момент замони ҳозира чия? ҳолати тай мушкилита ва ту дар кадом ҳолат қарор дорӣ? Анамро бигӯ. ҳолати ма ҳози домашний арестам воқеаро варагира дар сарам ки овардаиса кем хеле наёмникариса гира гап назад. Мара саволте ами савола мара теози матара борда. Мара саволте ма дар ҷои ти мара бигӯ мушкилита дами чия? ҳози мушкили шумо чия дами? Мушкили май намея бародар ки ма домашний арест даем, ма дар кӯмак дар кора. Ана ки баъдан ма савол метам чӣ ба тра ки ба ин ҳолат овард? баъд ба ин сар мешава. Барои ҳолата баровардан чӣ бояд кард? Баъд ин сар мешава. Фаҳмиди? Сепочка реша ранги навдаи дарахт мешава. Мақсад мо наметонем сразу ҳози барга гап занем, токиндара гап назда бошем. Фаҳмиди як структураи гап чӣ мешава? У вақташ ки омад ба чӣ мекунӣ? Вақти ҳози тами ҳама вақташ ки омад дар бораи кадом варақе ки гап задем, баъд ту мувофиқи гап ҳамун варақа ба мебурорӣ. Ҳамаёра мисол мақсад каша намешава. Ҳам дар гапзанӣ бояд каша нашава, ҳам дар ҳуҷҷатгузорӣ. Хоб, айсар мушкили та гап зад браҷон. Просто бесум намефорота. Фитобочка, ҳиҷомат кунан, массажер кунан. Албатта мефорад. Ва ҳамаира дар асоси як условия карда метонед. Яъне ки дар ширкати Шифои ҷома ба муносибати моҳи шарифи Рамазон аксия рафтестае ки 10 чиза шумо ба эвази 2900 рубл мегирен ки дар дохили ӯ аз тасбеҳу ҷойнамоз сар карда то китоби Қуръон аст. Дар ҳолати яксияра гирифтан шуморо ҳиҷомаву фитобочкаву массаж бепул мекунанд. Рақамо дар болои экран шанса аз дастанд. Мушкили дар чия? Барои дани момент. Ассалому алейкум мардуми ғариб. Дани момент мушкили ма па домашний арест да сепочка штагиам. Сепочкаро нишон дем чӣ кунам? Мо да сепочка штагиам. Конечно. Я помню задагиан нам як кадуби ключатш мекунам. Мушкили ма да чия? Я бира сепочка мегам, тасма мезанам худа. Дар вақти домашний арест. Инҷа база дорам. Не базаша мисли да телефони пешина бори тогда мондагия. И кор мекунам. Касе ки ами сезора ки гузаштаги ҳамон инсоно медонанд, инсоное ки зонои ами Россия мебуранд, мешинанд, мебуранд, ҳамон саркор доранд, ҳамон мефаҳманд. Хоб, як чизи дигааш ки ҳозир мақсад сепочкаро нишон додӣ, мақсад ишам як бор дига ҳама дига одам штобиш шава ва ҳам дахтам ва розигӣ хитам дар коре ки то ҳозир нами чӣ хеле ки матра десам дар видео ҳам хеле мебинанд. Сепочката ҳам мебинанд, ҳамаша. Тира в курси худ медонӣ? Ну розӣ охити ба як кор. Естественно раз барнома бромадаги, но дополнительно ещё гуфтан дар кора ки пага ягон проблема шава, ма удалид намекунам. Иша имею в виду. Таваккалон ва алло. Ана ки нигоҳ карад ноҷон Билол. Барои чӣ ту дар сепида иҷа домашний ареста? Чӣ гап шуд?
дар ҳамин себ ман ростига бинам чӣ 1 сол мешава ҷанги мо қатъияд тоҷикои хамон давом кардиста. Так, значит ба хотире ки ҷангтон қайд тоҷикои хитон 1 сол давоми 1 сол мешавад. Дар ҳамин давоми 1 сол чанд қадар шуда сепи? Дар ҳамин себ мо озинам як 10 моҳ зиёдтар шудааст. 10 моҳи дигаш як чанд қа гуфти 1 сол гуфти? Обшиша? 1 сол гидета мешава 1 сол байнда гузашта кайма 2022 охиронои сол моҳи ноябр гузаштагӣ буд. Хоб, анака ози акашам бардора дар ин кор дахола дора. Значит пеш аз себ да куҷо будӣ? Пеш аз себ ҳам майдон будам кор фаъолиятам қати сар кор доштам. Яъне ки граница. хоб, яъне ки тра баъди граница уже дар себ ғалтидӣ? Баъди граница да духтара қати зиндагӣ мекард. Сизо куҷо шид? Сизоро ҳами духтар мар. Не, охи пеш аз себ, амита пеш аз себ дар чо будӣ? Пеш аз себ айсизо буромадам, айсизои номери ч. Охи пеш аз себ дар куҷо будӣ значит? Матра ҳамира гуфтесам пеш аз себ дар куҷо будӣ мега ки такси мезадам. Адами ҳолати нам сепчикара шитагия маям 2 моҳ зиёдтар шид айсизои номери 4 буромадам. Дар сизо будам инам як 2 моҳ пештар дар сизо будам сизои номери 4 меган. Ами давлати ами калазардо бугем мешава. намуша намегирем. Короче, бародаро биё из гӯши махд мефаҳмонам. Короче, бародара ки Билол чихе ки шумо дестен, ҳозир дар ин момент дар домашний арест себ задаги маҳкамаи давоми 1 солае ки чунин мушкилӣ дора, мушкилӣ бо наздикош, бо акаш, бо янгаш, бо арусаш, ҳама тарафайнам хеле каш ҳаворишидагиай, давоми 2 последни 2 моҳи охирае ки дар домашний арест дар пошт сепчикаи ва пеш аз ин дар СИЗО буд. Аз СИЗО ели камтар ҳолата мулоим карда ба домашний арест меоранша ки ҳоло ҳам и муаққатие метавона у тараф шава, метавона азиза ку бадтар шава. Ва мо ҳоло и бародара мепурсем агар бахмон баландӣ кунав гап зада бутонем барое ки агар ма вайрон шавам мекушам барномаро ва ҳамин хе чӣ хеле аст ҳам хе мебуроремша агар бахмон баландӣ кунав ва мо ҳоли бародара мепурсем ҳаракат мекунем камтара ки хушрӯ подробно равем гапмон па структура шава ҷо шава. Яъне ки бародарҷон саросима наша нигоҳ кун. Так мо фаҳмидем ту дар ҷо омадагӣ чӣ тра СИЗО бурд? Чӣ ба СИЗО ғалтидӣ? Чӣ гап шид? СИЗОи воқеара инами адад ҳамшаҳриҳои химо барои пул гирифта короче пастайт кардам ки дар ин ҳолат овардам партам дар ин ҳолат гузор ай ки пул гирифтан? Ай одам наздики хидам янгаи хидам ами Тоҷикистон пул роӣ кардистан ами адад бандито қатъияди ё брош қатъи инамҷа мара бояд мезадам бекиштан ё ки накиштан мара ози ба зино шинондестиям. Яъне тоҷик ба чида бадтари тоҷики хеча. Яъне ки янгаи хидат сум одам мондеста ки то ки тра ами кора бизана ё ки мара мекиштан берунда ё ки мара қатбастава зона короче инам 10 ҳила. Так ва дар байни гапат 4 бор бенда задам. Ва дар байни гапат гуфтӣ ки қатъи ё брош чихе янгат бо ё бурдора? Шавҳараш гузашт? Шавҳараш акаи май гузашт. Ҷанг да гузашт. Кай? 2000 началаи 2022 моҳои ноябр 18 моҳи ноябр да гузаштаги акаи май. Ҷанги куҷода? Овоҷо пайчи дадам. Ҷанги куҷода? Ҷанги дами чида гузашт. Байни бачаҳои зона қатъи рафтагӣ буд. Чувака Вагнер қатъи рафт. Так. Ҷанги Украинада. Ана ки нигоҳ ку связе ки оне ки мақсад янгат ҳами кора кардесай, сум додесай, чӣ кардесай, ба марги падарат ягон алоқамандӣ дора, надора ва чӣ причина чие барои чӣ хотир янгат и кора кардесай нисбати ту? Сабаб? Сабаби ами пул дар номи мо умдагӣ буд оилада, дар номи 2 одам ки умдагӣ буд ба хонагиҳои мо умдагӣ буд. Вай ман гӯда ки майда дорум гуфт. Так чӣ пул? Чӣ пул? Анака аввал подробно бу ки чӣ пул дар бораи кадом пул мо гап задестем? Аввал ту ҳолати пула фаҳмон чӣ пул? Баъд бу ки ана и пул уже дар номи мо омадагӣ буд. Ҳозир пула мо намедонем ки тамошобин намедонад ку ман медонам, тамошобин намедонад. Пуле ки нами коме ки аз зона мерава ҷангда ба сари нами тела як одамда 5 миллион пул метиҳанд. 5 миллиону 174 ҳазор пул додам. Пул дар номи 2 одам умдагӣ буд. Дар номи ману дар номи янгам. 2-3 бор мурдабин рафтем, мурдара нишона додан, коғазоро биёред гуфт, ба коғазоро модарам ино, падарам ино овардан ҳуҷҷатора. Ба сари мурдара мо рафта янгам
чӣ коғазора биёрен гуфтан? Чӣ нам коғаз? ғазое ки оилада чанд кас пурсидан ки оилада чанд касе на самом деле ту додарши падару модарам пурсидан ки мисол ки ҳамин писари шумо ҷа па факту далера нигоҳ мекунад, ҳуҷҷат нигоҳ мекунад, фамилия даниё справка оиладорӣ да бугем амхе. семьяда чанд касе ки дар номи шумо кардаги ҳамин инсон ҳасти ты ё ту неси? Гуфтам ара ҳаст нест мекунад. Уҷада мебинад паспорта нишон метиҳад, ай рӯи паспорт ба қонун чӣ мурдара метиҳада? Мурдар просто гуроҳада наметиҳанд. Отношениятон даш қати акад хеле соз буд, давер небуде ки таран мондаги ҳамчун одаме ки бояд метавонад сума бигирам. Таверни лицо гуфта. Ман ҳамҷа 18 сол меша ҳамҷадам гражданин ҳамин документи ҳуҷҷати ҳамҷара дорум, ҳам ҳуҷҷати химона дорум. Ман вайно мерам ватан мебиём. баъд чӣ бад аиҷа чӣ хел мешавад ки мисол дар чӣ номи ду каса мемона? Уҷата сум тақсим кардагиай, худаш навистагиай ки мисоли қаш дар номи занаш ё ки қаш дар номи ту ё ки чӣ хел? Ира ба гапи голосҳои пешай рафтанаш голосҳои дорад ки додар ҳамин пула таби гуфта ман ҳамин овардам барои ҳамин чанд ҷа яду кас ман гуфт калони тоҷикои мисли яду пеши ҳамод амондум ва гуфтим на голосҳои акай мара гӯш кунед чӣ гуфтагиай? Почему чанд болисен штурмовик наёмед ам Россия болисен эгер штурмовик 26 дунён мебарад шанбе Ростов мебарад подготовка мебарад он чӣ айн он гапи панҷан кунитен ба докоди квартир бухарад комтаб харитен ба докоди зинкана комтаб хатам бухарад отан чӯ зинкан гражданшин авеҷой зинкан шугар кофтар бекен пармонч меган чикат мишти он шоуто били шугар директорам чекай соктом шикай сай мишамаш намистигамш штурмовик мебарем штурмовик наём так яъне ки акад дар ту спордагия баъд чӣ хел мисол дар ҳолате ки мисол тура ба галасавой гуфтагия ва дар завишани номи занша менависа уже проблема мешавад ку? Ана завишанда чӣ хели кардагия номи занша номи ду одам номдагия лекин голосовой живойда ҳамчун айрӯи ҳақиқат шариат бигем дама мондагия ки дар галасавой тура гуфтеста яъне дар завишани ду таномай? дар завишани ду таном омадиста. хоб значит так нигоҳ кунем бародора чӣ хел чӣ кор чӣ мешавад ки ҳамин пули ки одаме ки мурдагиай сабаб мешавад ки бо ин одам дар чунин ҳолат қарор мегирад. яъне ки баъдан чӣ гап мешавад браҷон? баъде ки уже омад завишани омад мақсад мурда омад мурдара гирифтен? Мурдара мо нагирифтем, мурдара то ҳуҷҷатҳо овардем, мурдара гуфт бегем роҳӣ мекунем ки ҷое ки ватан мефурад буфурад ҳамҷа хумон гур мекунем ов чопуш мекунем ҳамаша гур мекунем ашоти государства гу мақсад ки героизм гузарондагия ҳам суратҳои портретошаю ҳам суратҳои медалошай гуфт хумон гур мекунем. Гуфт наким во врема мурдара надодан, мурдара гуфт дар ким ки ҷо дигар ҳамин дури Россияда ки ҷоям границаҳо бояд медромада то иҷара омаданаш то ҷои мора қариби ҳафтаи дига меомада. ира гирифтиян шуштияни сусу мисол чӣ тайёр кардиян чӣ мегӯям хеле гуробай чӣ хеле мебаранш ки мисолам хеле кардани сусу дерш то омад мурда ки дерши гуфт ки мурда ранак шуед гуфт мурда ҷазир шудаги гуфт рост рӯ чӣ хона рӯй мекунем адресотуна гап занед ватан рӯй мекунем гуфт рӯйш кардан бар рост иҷада ки чӣ накарди намонда мекунӣ рост ватан рӯй кунӣ ватанам гуфт накшуид гурӯҳ поли маҳкам кардаги привязит кардаги буд ки занаш рафта буд варид кардаги будашуд занаш рафта буд вақти бурдани мурда занаш рафт хонангиҳо рафта буданд рафтану аюҷа омадану уже баъди сум ҷамъкунӣ шидаку навбати сумгирӣ уже нарафтамо дар ғами мардаем и янгамон рафта уже пула қатъиями инсоно уже план кашид вақти то мурдара мо фаҳмидем ки мурда рани шидай гуфтанд тир хӯрда мо то рафтем иштирок кардем байда якним ҳафта гузашт то якним ҳафтара ку и янгам қатъи чанд касо алоқа мебироя як 7-8 ака додарам байншон қатъи вео мебиё ки биё шӯй магузаштаге пул мети акау додарашо гам акау додараш ёр ҷуроша гап мезанам ва инҷаро тадига ҳаромхӯри дигай хачона бандит мегирам бандит битен ё намедонам айкай бандит шидагиам ҳамёро гап мезанам ё каручи як группировка мешавам барои мурдаи мо пули мо чихеб як синф одам тут мешава каручи ҷан иш мега ма бандитам иш мега ма гавзанам мо тоҷикоро ёрдам мекунем мега иш мебиё мега ма фалониюм ма ҳайрон шудам ҳамаш дар болои пул пул мурдаи мо фикри хаёли мо дар ҷо падари модама дар чӣ ҳолай янгаи ма ҳамаи амира монда айдин пул сум задиста
در اینجا خولیگانا چه پیدا میشه؟ من گفتی خولیگانا اینجا گابزنو хулигано и ами то якним ҳафтара ки то мурда омад то чанд бор мурдадамо чанд бор рафтем ба саршо мерем мурда ҳоли оварагӣ нест просто медалошай гап мезани чахчақ мекунӣ ҷавоб метиҳанд гап мезани чахчақ мекунӣ то ами якним ҳафтара янгай ма группировка тайёр карда чанд та группировка тайёр кард ҷурои акаш наи ёброи худашо апаш ҳамҷа буд апаш инҷа чанд та бо ёбро дига дошт ёброи апаш чанд та гӯқати камтун мегашт бафтин ҳаморо овар ба сари мура ма хидм то қай инҷа ростига падар модар ма ду бача будем акам ки гузашт ма хидм то қай ҷа ба сари мура овардан ҳам чанд бор иштирок нам бикини пул мул дафтар бор задан ма документои гудакора бутегу документои гудакои акам ма инҷа мактабту чикардан идум аформ карда истабдум ки мактаб инҷа документои гудакои ака дастида чӣ мекунанд? ман инҷа калониш бод мактаб мехонам калониш русим се буд ду ҷияни дига мо духтарои не дар кадом асос документои гудако да дастае? ман инҷа мактаб туғри кардем ба иҷози мо семьяни падару модаре мисол апам амҷада буд янгам гудакош гудакои апам мо як оилаи калон мо хонда квартиран шинодагем ватанда бугем да ҳамон ҳам чанд сол меша ҳамон амҷада қариб дар ҳамин асос документҳо дастида буданд? гудако дасти мада буд қариб ки вай пул мула гирифтам хеле чанд бор ба сари мо омадан карочи гуфт документои гудакора буте гуфт ту пул дабра иштирок намекунӣ карочи пул дар номи и омдагия ту иштирок намекунӣ карочи яд омадан адабо ду хелиш кардан агум мезанем дест мебарем мекушем исуси гавдама хема агум искаска хондистиям ада афсона хондистиям яти дигаш атохуҷа меган антошка меган шестиёктайми адила омадаи ман модари тара мегум ма гавзанам иҷа исуси ай солои 90 омадагиамҷа бобо иштидагия бигина калонсолай ай модар ақорот каса ақоротҳои безеб каристаида карочи ам зад карочи ам ямуш дарун зад ам бигим хун омад яду тай дига зад ам мошида чанд кас омдаги будам гуфт иштирок намекунӣ қати модарам будем модарам тела карчусу гира кард дарои ман модарам хича дарои ман партов гира кард зай карочи дар болои сар муқаддири мошина ме чанд кас буданд мошинашон тимлик карагим ой хеле вой ман карха гапои безеб хабе гап зад хеле хича воимаи бад гириб ман хестам рафтам ба лиса рафтам пабоиши гириб ман рафтам пабоиши гирифтам ки мара малисо файро кардан ки карочи қварға буд челест ҳамин мозги саг ҳамин сар парора диста будам ки саго хичам заг зан экстрем визу шид ки саго занг задан ки фалони мегӯям хеле экстренвизу банисада чӣ гап чӣ воқеа шид мафтам хеле одамо мара задан аду бандрука гуфтум солои 90 чида мара задан срочно биё гуфт срочно ба адела биё гуфт ман то оҷо биромадем ки соат 9 шав шид чунё 8 бегашт 8 9 бегашид омадам то соатҳои 12 яки шав ҳамон аделда қапидан завлена қабул намекунад иш менависа мега оз қабул мекунем иқа менависа мепурса мемонад деларо усу мерава ишқа мепурса мемонад деларо усу мерава ягонташ қабул накардистен карочида мебинам тоҷики қадр қимат нест тоҷикда баъди задан дабалниза чанд қайси до паст уже милисахона рафтидӣ? мараим зад ман сразу рафтам пабоиши гирӣ мисол ман рафтам то масалан хов накардӣ просто пабои гирифтӣ? ман рафтам сразу пабоиши гирифтам пешаи адубор чанд бор дига яду та дига сак бача шурӯъ кард зада будам ман уже зад нарафта будам пушаймон шудаги будам ман гуфтам да бизана точно мерам пабоиши мегирам по факти кор мекунам. хоб ба конца концов заявление гирифтан? заявление короче тоҷи қадр қимат ҳама заявление гирифтан қассозам неста короче нагирифтан ҳамон омад начальники ҳамон сагои адел қадишинос буда омада ягу шава ё мақсад гирифтан ё ки нагирифтан хел созам нагирифтан нагирифтан омадан ҳавай буромад қадишон гав зеса вай мисли як чихиб мисли як изад ҳамон будам хел хича як инсони калон гирифтеса сагои ҳамҷа қадишинос буда буромадан да калидор гав задан гаштан дуромадан ва чӣ ном дорам ҳамон гарени у гарени я биз ями адела номуш делаи ма даҳози инҷа ҳаста мега ма хушнесим инҷа ма делаш поли ҳози ма мехонам гав безам чӣ ном дорам инсон қатиш кажокаш када боши ном фамилияро ту медонӣ номуш и хеле ато мега номуша ин хеле номи фамилияи хеле қонуниш тоз ма мехонам инҷа номуш хеле ато мега ато хуҷа меган ато меганаш ато хуҷа
А то, короче, меган ами шаҳри ами Тольяттида, короче, райони ами Тольяттида ҳамаира мешиносад ки ами чанд бор дига ватан айро ами жалвачидаги буд ки адерда одамо пул мегиранд. Ебара одамо адер адресора гап мезананд, сагон меёнд хонаҳои тоҷикода мегарданд. Тавбузи сагошдаги ки амҷада дами шаҳр, дами район, шаҳрни район буда. Короче, нам делали кадарама кофтанам истемушу, амҷада ҳаста, короче, ма давлам амҷа бу Саидхуҷа Ато Олимовича. Саидхуҷа Ато Олимовича? Ягон сурат пурача надори случайно? Делора сурат мегирам, делора мемонам, боли видео чӣ кардан та делора ма сурат мегирам. Так, далчи. Хоб, яъне ки и одаме ҳасте ки гапзан, и одам адел меояд дар ҳамун вақт ва и одам худи ҳамун одами задагие бу. Худи ҳамун одами задагие адел. Ва чӣ хеле ки ҳасте бизои адел қади мақсад дар дуруг кор дора, коре мекунад ки мақсад проблема тарафи ӯ нашава. Абрадна ира қабул накунам, хел ҳамара панулия мекунад, ҷавобтон метавонад адел меоин. Ӯ сагш мара гашт биромади берунда чизе гап зад, сагш гашт биромад гуфт, бела гуфт ҳамин устала задаста хел шапалоқ қара задаста шапалоқш қати хел нажал давид кареста бла общий зигна меовед мегад исуси байни хичони шестёрка ки аста ира мешиносам амҷас амсаго амҷа мешиносам. Мақсади гап ки задан коре кардан, кора қабул накардан ҷавобтон додан. Қабул накардам, мега ки бигӯ ки ай велосипед ғалати дам, ман дастам картас хели гаште сабдум, дастам яхда галдаги бу хели куни дастам задаги варам кардаги бо бинё хун лаудан. А гуфтам мега ки бинавис иҷа заявление подтвердите ки типа велосипед катаца карди, уфтодиам хели шид короче. Ам хе нависти ба. ҳавонам хеле заявление хеле указот кардам. Агар намекарди чӣ мешид? Агар намекарди? Мегуфти не ман нагалдам ай велосипед. Вай охи нигоҳ ки саат 2 шидаста заявление қабул намекунам, хеле абмаска кардеста ки ман қабул накунам, хеле заявление хеле мегум, мега ҳамин чӣ мазгири ибад кардиси меган гапҳои қабе задаста хеле камера гирёнкам пауза шид. Мегуфти тагда ман намемонам заявление қабул намекунӣ намемонам. Чем айоне ки заявление дурӯғӣ навистан мегуфти намемонам. Чӣ мешид? намедонам короче вай чӣ мешид намешид вай ҳамин омода пешам. Чӣ ба ҳам хел накарди ба? Не ба чӣ ба? Года пешава просам кор кардесина вай истуда нигоҳ карда? Не ва не чӣ ба там кора накарди? Чӣ хе вай ро метавона ки бига ки бугушон ки ҳам хеле бинависан. Сагои майдан званиёи майдан сержант будам хеле. Ну окей. Анака баъд нигоҳ ма довол аҷиб да чӣ десае ки хоб воқеъ гуфтан та чӣ ба менависи ки ҳо айвели ғалтидам. Тра чӣ маҷбур мекунад? Тарсидӣ? Хеле шени муҷа тарсам буд чӯба бугу вай устала зареса хеле нажал зури кардесани ма хеле навай истудагия гунаҳгор истудагия мара гӯш хеле нажал давид кардесинда ту билад чим чико кардеси ту хеле бинавис я ҳарфа менависим нито хай. Не мисол ту ҷабр дидаи ку? Ту ҷабр дидаи ку? Мисол ту заявление нависӣ омадӣ, ту метавонӣ мегӯӣ хай қабул накунӣ наменависам. Ту ҷабр дидаи по сути тура бояд тишхе ту уже мегирӣ як чизи дигара менависӣ. Ҳаминҷа як бор фикр накардӣ ки метавонисти вообще ҳичи нанависӣ? Ема 5 бор шуд иш яташ навис ма гуфтам не конкрет даша менависам гуфт аниқ нависунда ма гуфтам ҳо bir düğüm etaj bu. Ya taş kadar ne ikat bu. Anek men nevisi kazora kar men nevisi yani ma guftum çan taştan tare megum karuçi. Ya saat nim saat megzara digarişta me bara peş digarişta tretişta второйшта me bara. İ karuç hem zavlen mar kabul dil ne çun kabul nakarisi yani karuçi da am zang zadiyan amura karuçi. Am xeyum da ga uyto yok çıxey zang zadiyan vay qat çıxey şinosan. Çan kazgı bir şestiyorka emi soloy navad ondagi am adel qat sosa. Soloy am bada jango gerexton ondagi marda kalonsola. Хоб, знаеш, заявлениятон қабул накардан, задаин омадаин хона ҳарда ҷавоб. Қабул кардан чӣ гум через ни хачу қабул кардем мара хеле давид кардем. Ну, қабул кардан ки дар заявленият навистагие ки аввелиги ғалтида. Вай қабул накардаги исо вай ҳичи на заявлениятон нол задаин омадаин хона. Ам хеле шид мегӯям меша бо амҷа истуда вай мардак мега киёз гуфтеста чӣ гуфт амҷа? Охи чӣ гуфтак дига далча не интересно. Яъне ки баъдан шуморо қабул накардан обши ишқилиб ки гап шумо омаден далчи чӣ гап шид? Далчи ма омадам короче 2-3 рӯз гузашт ма айхона набуромадам задагӣ буд дастом маиб буд айхона набуромадам 2-3 рӯз дига гузашт ам 2 сагбача шарой кард бо 2 та дигаш омад
шогирдои вай будиян. Короче, инсони калом данавин чикораи инҷа да тавбузи калом да ки шогирдош омадан дар имар тахтах кардан. Априорасиё қадимдан дат омадан. Ам каме доношуна уро ба дадагим гуфтим ба овозашон шинохтум. Ақиб ам тадидим шу пардари сукара дидим ай хонам бурум ай тарсма. Барои пул шида бисёр корои безек касодан дар химат. связа час без кам тарози бест омаданам короче маре қазур задан документҳои гудак камет гуфтам тара ҷонут халос ба хубӣ бифурата ай пулмол даста бикаш пулмол нагу ягон ҷуда ки мебарем лест идаф ҳам мезанем саго ай химонагу мисол ки авдел дада идасти химонагу документҳои гудак чӣ рол мебозанд дар ҳамин кор гуда чӣ дар коранд бо ҷак гудаки майдаки акайма бо даноми ма апикуну анамира агар ба ёдат бошад ду бор ма даввал пурсида ки дар асоси чӣ ҳуҷҷатҳои гудак дастидай гуфти мактаб мебарамшон ду бордам баъдам пурсидам фаҳмиди чӣ ба не охи ҳамҷа фаҳмиди ки ман чира ду бордам баъдам пурсидастам тама дар бораи апикун ман медонистам мара ту гуфтагӣ будӣ ду бор пурсидастам та нигоҳ дорам апикун нагуфтаистай ҳозир ман худам тараб мегуфтам дурӯғ гуфтаисти мара ди хажзат кардаиста будам чихе худ амира мара худ гуфта буди апикун ман барои ҳамин тара пурсидам ки дар асоси чӣ ҳуҷҷатҳои гудак дастидай гуфти мактаб гуфтам то қадами асос бо гуфтам дар асос охи апикун аёд бировардӣ ҳозир ду та хаволи дар бораи ин карисада ман документҳои калони мактаб гуфтам мактаб майли ман гуфтам документҳои мактаб биги чӣ кор мекунӣ бо гудаки майдаки дуюм борара омадан ки сеюмин гудак дар номи ма дода нигоҳ ки брат ором ша спокойна барое ки ман историяре ки медонам ҳозир агар версияҳо двойное шава ман боварат намекунам серьёзно тамошобине ма боварид намекунам история двойное шава ба номи худо ман уже подозрение кардам дар ҳолате ки гуфтам дар асоси чӣ ҳуҷҷатҳои гудак дастидай апикуна ман медонистам ай история пешина мара гуфта буди ки барои он хотире ки апикунум ман нигоҳ ка спокойно ша озод биги хта спокойно гап зад ки агар гапҳо двойное свойное шид ман боварид намекунам браҷон тамошобин ҳозир чанд соат наша ҳозир ами воқеият омадан зулм кардам барои пул короче ҳозир ами ман рафтам бо малиса додам шуна жалватси кардам малиса амёра ки ам хеле зулм кардистам барои ҳуҷҷатҳои гудако так ана ҳуҷҷатҳои гудако давай чӣ дар корай вай ангайма пул додаги кем ҳуҷҷатҳоро биги чӣ дар корай ангата чӣ дар корай ҳуҷҷатҳо дар ҳамин вақте ки ваё бояд сум бигиранд кашокаш сум рафтаистай тра гуфтаистан айдолия бикаш тра зум кардаистан сум эдет ҳуҷҷатҳо рафте ҳуҷҷатҳо чӣ дар корай даваё ино уже сума гирифтан ҷози байнда уже 3-4 рӯз гузашт сума гирифтан ангайма ино да пул дод сума уже баъди оне ки тра задан баъди оне ки тра заявленита қабул накардан уже ты хаб шиди сума ё гирифтан мебарем лес мебарем так сума чӣ хел ё гирифтан ки дар ҳоле ки сум ба номи ту ба номи омадаги дар заявлени чӣ хел бети сума гирифтан анами инсони задаги ба фикр рафтаги хечо дадяи ма гирифтаги тағои родной ма как буда ки тағои родной ма ами аттохуҷа олимуш хечо тағои родной ма гирифтаги ё ки ком шиносои ҳамино ё ком ҷураи ҳами хечо тағои ма гирифтаги якаби ки ма иҷода нестам дар Россия нестама бема пула бутиян гуфтан баъд нашуд справка оиладорӣ чӣ ва фаршивӣ кардагиан ишамлай ки намедонам справка чӣ кардан овардан ба ёд дошта бошед агар даҷи ай шумо худтон справка талаб кардан агар ки ира тағои гузаронда бошанд бояд иам дар ягон рӯйхат боша ку дар рӯйхати ростовинико справкара очам ба фикри мо ай тоҷикистон заказ кардан овардан закс якам овардан закс якам не ман я имею в виду дар бораи оне ки и худча тағои ту гузаронда боша подтверждение оне ки тағои тай дар куҷо омадагие ки дар уҷа бовар мекунанд сума метан анамира беҳичи ҳам бо хеле рол бозӣ кардан как буд янгайма урусиро намедона ҳам переводчик шида кор и даромадистиянам пеши барои пулгирӣ ҳам тағои ма ду рола бозӣ кардан мардак дуромдагиамҷа не сума чӣ хел додагиян шо дар асоси ки ям дидагиян номи фамилия янгайма ҳастай тамом додагиян гуфтагиян ки как буд ман нест номи фамилия мара дар учет чӣ кардагиян гуфтагиян ки инестай ватан рафтагиян гуфтагиян агона хеле адмаска кардагиян короче значит дар завишени ду одамай хай номи яктиш ҳаст тамомо значит бема бояд намедодан ин государство бояд хеле пазакона кор мекунад ки бема намедонад ё чӣ хел додан фикр намекунед ки ягон 500,000 акша ягон миллион акша мумкин сиз кадаянд ё ки ягон намедонам ягон калазардонам мегиранд ки и бароиш ки янгайма урусиро гап зад наметонист и рафтаро бозӣ кардаги ки урусиро намедонад духтар гуфтан дар ҳамҷа ягон гапҳои фаҳмондагия ки и бача неста ё ки ин бача дар ҳамин бахшидагия гуфта гон адмаска иҷо бема кардагиян ки вақти мара задан ки ту пула наро иштоб нагуфта ами одаме ки хича калони муҳоҷиро мегира бандит авиешник яъне ки атохуҷа и ҳамия ҳоз гап дар бораи мерафта ҳам переводчикӣ кардестай ҳам траман кардестай ҳамаш ҳамин кор кардестай ҳама кора
اینم گودک گرفت داکیومنت فالشیوی کرد صورت داکیومنتوی گودک صورت گرفت روی کرد فالشیو داکیومنت قدی گودک رو اگرانس گذروندن ما چند خصلت کامپیوتر رفتم که جو رفتم که هیچ بیس پلیز نه خما داوندن با چه خاطر این اتو خوجا دای باین پیدا میشه همش برای نمو 5 میلیون و 174,000 پول فهمید اومد قشید این در همین رایون حیا حروخرای هم که جو پول میفهمم داو خود телемек намедрура. Значит, фамидем даиҷа омадан пула гирифтан. Не ки анака основной вопрос тамошобино ҳам ҳозир изда доран ҳам момента. Пас ты да сизо будӣ ва ҳоло дар домашни арестӣ. Пас даиҷа чӣ кор шуд ки сутра задан яъни ма кардан сума гирифтану лекин ту бо пасути ҷабрдида сизо рафтӣ. Чӣ ба? Ин воқеа оз бо байда бадаи воқеа чанд бор задам. Пулам гирифтам ва бачаҳои зонаро кардам. Шон задан назадан маза Давуд ягон дахолат мекунад барои сизо равид. Не дахолат не қаз гирифтам вақте ки одам ба одам кашак шид ин одамои худчона ма одамои худ подключат қаз гирифтам оилаи мара пула бишад кардагиан как будто ки ана даи связ боша агар даи связ боша хоб ара мегем значит и якумай бад сизо мерава ҳо аки оилаи ма қати мегардан панои оилаи мара мек чикор мекунад кароч намедонам так значит қарордор бародаро ҳозир гап мезанем уже дим чизи стадияи мера стадияи кори мерава ки то иҷара шумо ҳозир тамошо карден ҳозир фаҳмидем ки и одам масалан проблемаи кори сум мешава акаш дар ҷанг мембара барои маргаш сум метиҳанд дар ҳамун заявление ҳам номи мешава ҳам номи зани акаш лекира ба зулму ба чӣ коре мекунанд ки айро хат мезананд мегиранд ва ҳоло мо шумо дидем ки одам дар сизо баъди сизо дар домашни арестай ва мегзарем дар дуюм этап ки чӣ мешава ки и дар сизо меғалта дута этап аёзида иҷа якум этап қатъи оилаи худӣ мешава ва дуюм этап далниш уже завершающий мешава баъди ӯ так ва пеш аз оне ки мо этапи семени танақл мекунем ҳозир мақсади ҳамин видеоро кардан яъне ки мақсади видео ба ту кӯмак ҳам хел аст так анака барои кӯмак ҳозир ту возможности кӯмак таки ту чӣ мехоҳӣ чӣ намуд кӯмак мехоҳӣ бугу мисол дар мардум барое ки видео дрози бад нашидагӣ боша баъд далчи бо давом ти май мардум мехом кард аст ки дикнам 10 сумай 5 сумай меоз ма адвокат гирифтагӣ ме адвокат ма гирифтам адвокат ядус расход кардам яду чӣ доштам чизи чораи хидмат фурӯхтам задистам барои бировардан пулам то пул ягон сум мондагӣ нестан квартира гирифтагим 50 сумда подамош надиштагим оз ма ягон сум надорам адвокат давода пасолам обращаться кардам ягон сум оз ма надорам айба хоҳиш метунам бачаҳо ки чен тунистагишон 10 сумай 5 сумай 20 рублай 10 рублай 100 рублай 50 рублай чанд сен чен метунам адвокат бояд натиҷаи адвокат яъне ки адвокат хайти бояд чӣ кор анҷом будӣ адвокат оз ями ма оилам ҳамин пула бишад кардам ҳамино янга не мақсад не воз ями адвокат мисол сум биёя мисол ҷамъ шида пурсим адвокат доди чӣ кор мекунад адвокат бе пул кори мара пеш набурдеса оз ма муҳтоҷи пул не мақсад чӣ бояд кунад охир адвокат делаи мара ҳамин пасарат кардиса айдума гап зестай ки ҳамин инсон ҳам хеле кора кардагӣ нестай кори ҳамин инсон пастав рафтистай мақсад тра бояд сепочка тайпот бигиранд сепочкама бигиранд сепочкама ма ҳами судеб дела мара озод кунам ма ки ҳам хеле пастав кори ма рафтист так яъне ки значит агар адвокат даки сум боша значит метавонад ки сепочкаи тра айпот бигиранд агар ки набоша чӣ набоша адвокат айдума гап намезанад бесои мемонӣ тамоми чӣ гапи тра гӯш намекунад чӣ мешава натиҷаш ба натиҷа мегиранд роҳӣ мекунанд абрад на сизо роҳӣ мекунанд ай сизо бо мегиранд пас дар кадом асос ту домашний арестаи да асоси возбуждением делаи ма возбужденият шудеста факту далер гуфтестиям яъне ки бародор дела ира мегӯянд рассмотрение рафтестай ва ира мисол штобе ки чӣ нашава метавонад ки дар ин момент то рассмотрение кор рафтан либо дар сизо беста либо дар домашний арест ва ира имкон дегиянд дар домашний арест истоданда мисол адвокат агар корша хубтар бубара мебироя ма ира уже камтар алахони бад кардам барои сахти бад гирифтестам запутат шидеста агар адвокат корша хубтар рафтан бигира и тараф мешава агар ки накунанд корша корш бадтар шава мисол суми адвокат надошта боша всё рассмотренида бой мета мисол анака мо мегзарем дар оне ки дар чӣ бой мета дар кадом проблема анака проблема ҳоло сар мешава дар бораи семейни гап зад кибраҷон дар ин байн чӣ хел унаӯ шефи муҳоҷир омадагӣ буд ура гап зад бародаро ма история медонам ба муқоиса ба шумо барое ки мо чанд бор гап задем ӯ чӣ хел пайдо мешава дар иҷа анака машаъалла граница мезанам я духтаре ки ӯзбекӣ қад зиндагӣ мекардам ҳамин дар кафе кор мекунам официанткай ҳами гарени ауе бугенда як хича бандит мегира бужи сагои шестёркаи ҳами аделои ҳами дили расияди лабои адел шестёркаи тоҷик яъне ки
духтареро ки узбечкаеро ки ту гирифтӣ ӯ дар кафе кор мекард официантка официантка кор мекунад. ана и хиша авие мегира гарени мегира И мега ки ма ами адел хашар. анам кантар о правила кантар ҷидошон ки ту ози ами духтара қати официанткара қати авие ҳарша я одам кади Не, духтар официант кор мекунад, авие мебин, ай бузи сагош иструкам бия, визе чи мега номрош прилагат мекунад ки мега ки ман хели иҷода як санта сагора мешносум, ман метунам ёрдам кунам он дела у дафтари тра. сани аруси ту мега ёки зани ту чӣ мешид вақти да просто халиш зиндагӣ мекарди Қатиам зиндагӣ мекунад, ҷумӯ зиндагӣ мекунад, мебин амро прилагат мекунад ки биё ба хели ман инсони чим короче номерша талкат мекунад ки чтоб номер ма бигира связда бошем номром биги связда бро мега. Бай мега не там тай мада калони мега тахта диде мега онҷуда. Та мисол ай мада калони ти чихе қатима мисол хели номер бите мега. Не мега. И мада ҷак чанд рӯз айдамуш медава. Ҳамҷа мера чой мехӯра у кафеда ами бисёр мора мерафтем қати ҷуромон ҳамҷа чой мехӯрем кафеда. Кафеам азиатский мисол да узбак тоҷикои хумона. Ҳамҷа кор ки мекард ҳамҷа чанд бор прилагат мекунад номрои хуша. И духтар немега қатиявай баъд чихел номро мегира. консоф номра мегира яъне ки чанқа вақт мекаша ами давода бош чанқа медава ки номра мегира медонӣ Ами дусер зайдумш медава зора мекунад номруша метия. так дар ҷа ту гунаҳгор ҳисоб мекунӣ хи духтара гунаҳгори и ай духтара айдумш медава хели номура мета мега ҳеч чам наша номури мара гир мегагум проблема шав сак пагода ғалди ман метунам тира брорум. ту медонисти ҳаму баъде ки 3 рӯз пас номерша гирифт ту медонисти ки номраамра гирифтаги арусут Не ман намедонистам. баъд ҳамиҷа гунаҳгор ҳисоб мекунӣ ша духтара хича номери ям мардаки бегонара ту чӣ ба мегирӣ дар кадом асос Дема ма чанд бор шавда суҳбат мекард тайна мегуфт ҷои кор қатима пурсидам вақте вай гирифтагӣ ма уже отношенияш дигар шид қатиям суҳбат мекард ай ту пинҳон мекард хай баъд саволи оддӣ ки ту дарк мекунӣ ки ҳамҷа гунаҳгор духтар аст ма 100% дарк мекардам уже медонам хели отношенияш дигар шидагӣ мардак фаҳмондагӣ ки воқеара ки не охи ту дигар ҷо мо рафтесем не уша не ози ӯ то что ки воқеа да уҷа проблемаша уш не то что ки ҳамин духтар яъне ки аруси дар байни 3 рӯз марда кардамуш медава номерша мета мақсад мефаҳме ки ҳамин духтар не то ай уже худаш уже не то духтар ай уже ма фаҳмидагиш набудам фаҳмидагиш не ҳози мегум ҳози не уже вақте ки фаҳмидагӣ уже баъдан ту ҳолат ҳамаша фаҳмидӣ ҳози ҳамин хе духтара мақсад ҳозира ту ацинид мекунӣ ки духтари сука короче хафа ҳамша баро ки нафаҳмидисти ҳамин духтаре ки дар 3 рӯз номерша мардака мета вай сука правильно духтар худаш оз ма ба дар сиҷо бромдан ҳамира нақл мекунад ки ҳамин мардакам хели кард номроша дод давиде мегӯяна ки вақти тура шинондан меги ин мардак прилагат кард ки пул қатӣ биё ховхез кунем қатима короче шид бародаро саволи мара брат нафаҳмид короче давом те брат яъне ки номра гирифтак баъд чӣ гап шид духтара ман қатӣ навиш мекунад тайна қатиаи мардак ман мегӯям ки ҳамун вай ё врагои ма душманои ма мегӯям ам хели воқеа шуда ки ман нақлш мекунам ки ам хели дар бораи акай ма гузашт ангай ма қатиами участвовитан мо ҷанҷ мара задагиян ира номроша нагиям қатӣ гав назан и душмани ма мега ман гав намезанам ма дар корам нестай ту худ фаҳмидӣ ки ам хади гап мезана ки гапа гуфтӣ дар кадом асос ти гапа ӯро гуфтӣ дар асоси ки кам кафе диги кор мекардам кафе диҷа чанд ҷуромо медонад дар кафе кор мекард не ту ба чо фаҳмидӣ ки қатӣ гап ма кливат карса гуфт ки мардак кия гуфт мешноса гуфт кливат кардиста айдуи ма мисол ки мара биё шиносше мегам ма иҷа мошин пошин дорум гражданинам вақте ки уже кливат кина сар карда номроша нагирифта буд тура гуфта буд аруст ҳамин кливат кардиста мисол ки вақте ки уже номроша мегира дига аруст хаб мешава дига ҳеч намега номроам гирифтаги тайна гап задагӣ нестам мара сернам гап задагӣ неста ҳамра гуфтесам номроша мегира тура ҳеч намега дига не ма қадбо зиндагӣ кардам мегирем фаҳмидам номроша мегира ӯ тура намега ҳечи ки дар бораи ҳамун мисол аввал дар кливат кардана тура гуфт ки ҳамин одамам хеле кардеса вақте ки номроша 3 рӯз пас мегира дига ҳеч намешава дар бораи ӯ дига тура ҳеч намега хел мо зиндагӣ кардам мегирем короче ҷам 2 рӯз 3 рӯз мегзара ма худам уже як рӯз шава мебиём ҷа қатӣ модарам гап зада мегам модарам мега ки қатӣ зиндагӣ намекунӣ мега ту мисол дига миллатай дар кор нестай сусам аднаска кардан гирифт короче авже ми ақл минени малиши ки ягон та ёбур ёфтаги чи короче чата кардим чи нияте дори ки чата короче чи ният дори ҳамиша ода навис кардам ма тахурат чикарам ревнес короче телефонша гирифтам ма гуфтам гӯй кунам навиша хондум ай квартира суруш кардам гуфт ма якам пеш якам берам адбур новид кардам гуфтам навис қатӣ ки буда қатӣ ами не намедонам қатӣ ки буд нишон те
ҳар як приложениешда рисунка мондаги хеле код мондаги коди рисунка телеграм суҳбат мекунад ватсап дора вайбер дора кар нашидеста ма уже гуфтам биё карчи биги нахо кучу борда ҳуй бух карчи ма гуфт чами қановид карки ма инам мешаи ҷи зиндагимон то бисёр мисол ревнават мекунем бисёр намешавад ай квартира суруш кардам карочи чашта суруш кардам яду вақт гузашт бо мо ошчи шидем карочи ошчи шидем омадем ҳамун шаб карочи яду шаб қатиям рафта зиндаги карда чико карага ки чашта карочи марда зиндаги карага бафтирем адрӯз ё чико карага аниқ шама намедонам бо ошчи шидем яду вақт мегзара ошчидем омадем ҳамун шаб то сатои дура касе менависиша нависондестам киша била ҳамирӯз ошчи шидем байнда ҳафта гап назадем бойна ошчи шидем хатики нависондест телефон ҳои кума нах бинем ҷа хатикига суҳбат кардест эне мега кора як ҳамай мега исусу телефон ҳои ка мегӯм ҳуй намекуна телефона мегирам шиканондани мешам карочи гирам мекуна телефона мегирам дар мезанам ам дастшам мезана гирам мекуна анах кончини будем ки буди ам мемони карочи ҳарас мекунем санаш то сатои сер разбор мекунем карочи сар дар квартира суруш мекунам мебиё пешам меги ки мара ами зад мега ҳеч нага мега мерем хеле пулш мебанем мега ки айдими ма долга давидестам мега янгаи мара пул додага пул инами пул фора 100 сум ша беги на 100,000 ша беги ма 400,000 пул айда ҳаққи ами бача ки бод амира бизанем мо агон амҷа нобудиш кунем аям шаҳр ё ки амира бишинонем та как ма айдим чи давидестам ки тамара ёрдам кинем бачаро чихе бишинонем барои номрои тара ма гирифтам ки воқеа байншон ки суҳбат мекунем байншон ки умадак пул пешниҳод мекуна ки бигӯ амира ба қапқон бизанем ам бачаро бишинонем янгаи ай тоҷикистон истода пул мадарои кареста ки амира бишинон ки тоҷикистон омада натуна он шарте ки ма завлени ма гуфтам ки ма тоҷикистон меом завлени менависам ки шумо дар ҳаққи ман хеле кардед мисол банди довари ба сари мара задед 5-6 бу мара задед дат куб кардед мардамон бесоҳибмон ин қадар воқеара ба сари ма оварди назди қонунда ҳамчун ту бо ҷавобгар бошӣ не группировкаи гирду атрофут қатӣ так яъне ки бардоро нуқта мемонам якам тар сарфтан сфери ки фаҳмед яъне ки нигоҳ кунед история мо то куҷо омадем дар ҳолате ки қатъи арӯз шавандаи ё ки арӯз қайдихтаре ки зиндагӣ мекунанд ҳамун одаме ки худша шефи муҳоҷиро мегирад ва дар ҳолати сум гирифтан ира аю ҷурдуру адел намекунам дар ҳамун як кафе мерафтиян меомаден духтарам иям ва арӯси қатъшинос мешавад ва арӯсира пул предлагат мекунад пулира ки янгаи предлагат кардеста ва арӯсира мега ки бояд яъне ки парента яъне ки билола вай кунем паста вай кунем бишнонем ва ин кора источникаш мерава ай боло ки янгат ба хотири оне ки талаб мекунад ки ма баъдан бомиём дар ин бора гап мезанем далчи дака ям янгам кароч пулам хеле гирет кардан мегира ями байншон бозӣ буда ями духтар қатима шинос шида ин марда қатима задам пеши мардак рафт пешам бузи шестюр карди рафтан чихе мара задам мара рафтан адела гуфтан ки ам телефон харизем назадам гам телефонша шикастам телефонша парсум даруш қанчи ҳароми була ам гапои қабле гап задамаш ёмда гира кар пеши гуфтага ки ва ма записурам ва записура мумкин гӯш кари бол мепартмуд мега ки амира мегам хеле воқеа шуд мега ки чи нак мега ма как раз ҳамин момент гуфтестабдум ма тара баром гуфтам ки ма пулат барои чи метавонам ин бачаро бояд бишинонем ё адел мерем озидано мем завлем менависем ки ҳамин бача тара изнасиливат кард зад изнасиливат кард ты ма чида мегум ты подтвердид ки имзо тамом меран адел инам бузи шестёрка ки тоҷикои хумона мешинона бузи ҳамин аделай ҳавай гап мезана ай гапои вай истивошни слова карочи вай гап мезана компютера сагол распечатка мекунан ҳамаша менависанд ин духтар имзоша мемонад дусерз мара файрон мекунанд мерам я мепурсанд савол ҷавоб мекунанд анака нигоҳ кунем бардоро нигоҳ кунем дар ин ҷавози мо гап задестем шумо ҳолат тамошо кардестем фикр мекунед действительно ҳам ҳоло на он қадар бовар накарданӣ ба назар мераса ки арӯзша просто барои сум предлагат кардан мерава менависа ки як муноқише ки байни ё мешава мега бинавис ки тра таҷовуз кардаге стоби ки ра бишонем лекин гап дар ин ҷае ки ҳоло ман мемонам як порчаи записи видеора ки гап задестай ҳамун арӯзшаи пинҳонӣ сёмка кардаге вақте ки меоянд ва дар ҳамҷа мепурсаш ки то ки подтвердид ки навудухта худаш бо гапа ва дар записи мо мебинем ки подтвердид кардаест ма кам байнода мемонам штоби дароз нашава ва мумкин бо охири видеодан баъд роз бимонем бо ягон ҷои интересниша хоб яъне ки заявление менависанд ки тра яъне ки тура таҷовуз кардагӣ да куб кардагӣ тра файрод мекунад адел бале таҷовуз карда мебиён адел файрон мекунанд чанд бор савол ҷавоб мекунанд кароч ма мегӯм ки таҷовуз нахи гуфтам телефонша шикастам набура гуфтам қати касе нависондесам гуфтам ҳуй ко ам сообщениёша нишон надод телефона қабилан шикамонда небудам гира кардам телефонша задам да дасташ тамом даст сиёҳ шидаги тамом инам воқеа шидаги ма квартира суруш кардам гуфт пеши ё буро мерам гуфт ма гуфтам хе ҳуй гуфтарам чи инам воқеа шидаги ҳамаш ози айдоми худаш куш кардаги баъд чӣ шид баъдам тича делара кашидан мара бурдан карочи ма чанд бор бурдан савол ҷавоб бурдан гирифтан шида бурдан маҳкам кардан хеле ҷои камвайниёр бурдан наушникоро задан бурдан маҳкам кардан суд то суда маҳкам кардан сус кардан суд буромадам гирифтан сезои номери 4 рӯй кардан суд мара гирифт
насильство нишон дод, насильство кара на самом деле заврени ягон чи подтвердить нест, ягон анализ ягон чи нест амушан. Не ки агар анализ мекардан метон мешид анализ барои ки қатъи зиндагӣ мекарди ку ҳо метонисти байн роз якин мара 3 рӯзда гиё гирифтан дела тайёр кардан сразу мара роҳӣ кардан бе анализа бе ягон чи ҳо аввал оварда мара админош намахкам кардан то суда исусу кардан кашокаш кардан гирифтан памой бадакам ва уже ҷои чихи бигум времени меқапидаги ҷо доранд то суд чидана суд меша бадавай мебинан сезор рой мекунанд суди мара буридан дар ҳами коротки вақти муайян 3 рӯзда бе ягон анализ бе ягон чӣ ба бе кадом то ягон намуд чихе бигум дар пеши ӯ ягон хе безеба назар мерасид ё ассалому алайкум вардаро товба кардам худоиро дидем ша ранги аҷина не нур дора ба номи алло не афт дора не башара дора алло ҳам қазадан изяда ешки нигоҳ кун нур надора ягон характеристикаи безеб даган дар кадом асос так сразу типати ягон сирини таҷовузкарӣ ба гуфти ваё нема вай гуфтум ки ман кора караги нестам и шумо гуфтум ки зур задестид барои ман хеле камтар группи гап задам гуфтум ман и кора караги нестам чӣ хет подтвердид мекунед ки ман карам насилство набуди вуҷуд надорад ҷое ки наи каладаме ки хича шефи тоҷикҳо мегира тарафи милисо гуфтӣ ки гуфтан ки эй мисол янгаш қатъиам хов кардаги ё дигар да ҳамиҷа гуфтаги бизан суд мера мега ки ай дар суд буд инами шестёрка мера мега ки ман мега дидаги мега ҳамира насилизм кард инами тоҷик пеши калазарда милисои ями россияда мисол пешам калазарда мега ки ман дидагим инами делай ман аста мега ман дидум мега ҳо изнасилид кард тоҷик ки ман хидам ман мехезам мега ки ин на самом деле изнасилид кард ман дидум мега уна марда калонсол ина хеле гапи дуру гап мезана мега куна унда мара хеле чихи бун суд вақте меша ку хеле обезьянка бурган дабораи арусид мега ё ки дабораи ангат не дабораи арус ира ки янг дабораи ангат мида да ҳам байни публика караги ира вақти пул гирифтаги агам қати гаштаги ира дар суд гуфтаги неста не уҷа гуфтаги нест ира ҳам пеши судода мега ки ман дидумша мега ки на самом деле ам духтар силид кард ага чӣ дида метавона буд аз чихе дида метавона вай таксари зоги буд аваз ман дела дорум инам ҷи инам қадар дела мол делаора нишон метавам та ияй ҳам мардак ном фамилия шай полни подтвердит кардеста ки намхе ки да делаи ман не вай ай киҷо дида буда баъд нахондиам ҷора так да вақти тамошо кардан да киҷо буда худаш ки дида ин амира бема рафтагиан ки амур делара чихе подтвердит кардагиан бема рафтагиан мара хем доқар вақт файрӯз савол ҷавоб ҷое ки ҳамун мега ки ман дидам дам қоғазоти навистагие қоғоҳо яъне шоид ҳамуҷа гуфтагӣ нестай ки вай ай киҷо дида чӣ хел мисол ты як каса таҷовуз кардаиса бошӣ вай чӣ хел мебинам ҷоша чӣ хел нишон будай иҷа просто шоид гузаштагия ки иҷа вақти ман суда гуфт хондаиста мега ки ҳамки инсонҳо шоидан ки ҳамин ҳастанд охи ҳаму куни ҳаму суд ҳамхар бу охи не мисол наму мега ки допустим мега ман дидум савол шумо мета ки да киҷо будӣ ты вақти дидан ин амира бема чихе ҳамиё ҳал кардан ман ҳайронам қоғазоро чихе бема ҳал кардан амиёро ман ҳайронам мегум ки икор неста чихе ки дид мегена шоидо подтвердит касе номошо намехоне ҷа сета шоида инамҷази яъне ки ё ҳамчун шоиде ки подтверждающи ҳами кор баромадагиян ки мо действительно подтвердит мекунем ҳами кор буд охи савол ай киҷо шумо диден да вақти рози камера моро дидестай барои камера да ҳуҷраи май агар ӯ ҳам шуморо медид значит ки ваям бояд да ҳуҷраи шумо мебуд саволи одди ан амира чихе ба ҳами хели гап қатъи подтвердит кардаган ам делора инам делои паданал чихе ба гап подтвердит кардаган амҷа номои ҳамо ҳаста шоид ва дидиан ки ман амира насилид голи ба хушру дар рӯшанӣ сурат шумо миги хушру чотка ба ман мемонам дар видео короче ҳами айбори ям группировка буд группировка ки янгай ма барои 5 миллион чансум гирифт пала ё ҳамаш бозӣ буд ё оилаи ма пушти ваё гузашт ма как будто вая ма задам ё ҳамаш бозӣ буд амира амкара кал тест гапзанӣ бихар гуфтум ки 4 соат боли ҳамиё рол бозӣ кардам пул гирифта да ҳами ҳолат мара овардан ки судода бемай намяхад тоқа мисол падар модарам дар тоҷикистон буд ман хидм тоқа судода участок мекардам ҳеч ки набуд ман хидм ҳам чанд мегуфтум мара гӯш намекардам ина мега ки ҷа се одам ай пушти духтар се одама хидм тоқай мега шоиду табиё ҳам қаме гуфтум гӯш намекардам мега ки не ақиби се одама мега хидм тоқай мега чӣ хетра бовар кунем мега ина мега шоиду табиё ман мега факт далеро там гуфтум факт дале ина телефоно мегум гот гаштаги мо зиндагӣ кардагиам ман хеле воқеа телефон майдастам гуфтам гуфи телефон бозӣ нест иҷа телефона дидан адбор гуфт иҷа айбори ошиқитон агуф иҷа мо калян кашидестем мошинда катайса каристем хона да рақсу бозиай ягуф иҷа ошиқиётона ман нигоҳ намекунам ёра гуфт шоид ҷа мора гуфт документ иҷа гуфт хеле ман гӯш намекунам гуфт ами сета шоид пайдо кардай ҳами се одам конкрет мара дидай ки ман как будто насил карда ман ошам саатои дустема вая телефоншо шикастам ки дина хуша бира гуфт хона гапои қабе задам шад сар хеста рафтагия ира қатъиану
амин шестёрка амин 4-5 касан группировка тугри кардан барои ҳаққи басари мара тестар бигирда напред тайёр кардан имина барои чи тайёр кардан ки и ҳамара ма гуфтум ки ма Тоҷикистон берам МВД Тоҷикистон обращаться мекунам пешаи мара 5 бора мезанам жино ян таксошон тарамажиски пистолет доран меоран дес мебарем мекушем даханат то била хел габзан жили мо ҷа инсолои 20 соли умри мо дар ҷа мо ҷа габзанем дар ин район гапои қабе ам гапои ҳаром гуфта карочи нами давле нападат кара ва гардан медонам шуна ин мамен гуфте сабдан ами пул додам узбечкара карочи сусу задан сусу каран ки ҳамурам ина сундаги неста ҳамура нажал давид карданам духтара амира тестар ки биган ки насил ҳамин асан дилам бача мара насил кар гуфта ва имзо шамона ҳам байон моша мисол ки подтвердить ки наки ман матули ҳамура насил кардам ҳамин ду гапи дуруға бояд гап зана ба ҳаққи ки ман бара бишунона гирифтан ҳамин се шоҳид дори гуфтам мара СТБС накардан се рӯз савол ҷавоб кардан гуфтан одамот биёр ки дори ман гуфтам ишки надорам ҷа бурдан маҳкам кардан баъд уҷа суд дода гирифтан сизои номери 4 рӯй кардан модар маҳхона дусум пул гирифт омад инама адвокат гирифтем адвоката пул даводав кард адвокат гуфт ки насилство указот караги нест то ки ман штаги бидам ду мода духтара мебаранд адвокат ки гирифтам адвокат мега ки ин насилство ки ҷо указот кардаги вақти ман адвокат мегирам делара возбуждат мешава обратно ай пушти мо уже гапзан пайдо меша адвокат делаи мара мебардора мебаранд ҳамара мекуванд делара мекуванд подтвердит мекунанд насилство вообще указот караги неста ин насилство неста вообще ино дига чи сум мезананд ҳози охирам ма 16 числа қатиҳои хӯ рафтагиам айхона сур кардагиам дар қади вай ҳомиладор шудаги буд ман қатиҳои абишат кардаги будем ки ман гражданинам ва закс мекардем ва як духтар дора димша мезод матрис капитал мегирӣ 16 чӣ моҳ чӣ сол 16 кай чӣ اونم وقتی ما خریش زندگی کردیم پیش عدل ما رفتم مثال مرا نسیس و کاست کردن که ما قطعی زندگی میکنم هر روز خوب میکنم اونجا دقیق زندگی بوده نه وقتی 16 هم گفتی 16 چیزلو 16 چی تماشا چی میفهمش 16 نویابر 2023 16 نویابر 2023 اخیران بار با خوکس کردیم قطعیش نشید ما همین 2 هفته قریب 2 هفته بگم خیلی بگم یه روز پس هر روز قریب خوب میرفتیم گاهی میشید شب 2 بار خوب میرفتیم مثال آن وقت دقیقش زدگی این دختر زویدنی بودم گفتم نمیزو دیگه کار نداره میزوی مثال حال به هدانش میشه گفتم ولی زندگی نمیاد وقت فهمیدم دیگه هم دیگه را دیگه دقیقش کم وقت اوسپت کرد دقیقش زده کرد چی وقتی دلار وازبوجا ایدو می گابزم پیدا میشد ادوکات پولش میتیان خوننگه اون کی پول میتیان مدار میبیاد توستون پول میتیان ادوکات دلای ما رو میبردوره ببینن اصیل سنسته دختر میگن دقیقم زدگی میگن که دوا میگن نخ چی که ابور که ام بوکی نمی ابور انم چیزایی که اخیرا با خو نسیلست افته وکازو کردگیم انم چیزا توغری میکنیم میگیم انم وقت دقیقش زدگیم وقت بازوری خورافتگی نه دقیقش زدگی دکازات است بازی ده همین ما را گذراندستین که ده همین ابور کردیم هم چیزا توغری اومدستن 24 روزی جان خوردگیم 24 نویابر ما 16 نویابر اخیرا ما خورافتگیم یا وارد 23 24 نویابر 23 ما اشتیم 24 دا جنگ شدگیم سهرفتگی بعد اگر ابورد میکردن چیزا توغری نمیگالتیدم ابورد کردگیم میگه که ده همین چیزا توغری شد ما را اینجا переводчика بود باجا переводчик мара бепул дастгирӣ карданд духтарои тоҷик буд умеда гуфтана духтарак буд гуфт организм занак ами хела рӯза нишон наметия гуфт мо ҳафта нишон метия вақте ки ами 16 охирон бо рафтагӣ боши ҳамҷо то дуромдаги то ҷош ёфтаги қиматкардони занак худаш ҳамчи чизо туғри шидаги ава гуфт ва я рӯз немрӯз мепарав ва инҷа байда бозӣ карда 16 ки боша 23 шаби 23 рӯзи 24 мисол 16 8 рӯз вақт я ҳафта бозӣ кардиста я ҳафта то я ҳафта мисол метавона ки сперматозоид матkai занак да ҳафта метавона ки яхел 2 ҳафта меқалта баъд ҷошам ёв яхел як моҳ меқалта ин ҳафта метавонист агар ки аборт мекардан таваллуд мекардан ба фоидаите мешид ё ба зарар агар аборт мекардан худаш таваллуд мешид худаш таваллуд яке намедонам ба фоидаи ма мешид барои ки ҷа казобут ки матрински мегирӣ ида пилуси духтар мешид манро бароям гуфтесам барои чира озма чира гуфтам ки туда фоида мешид ё ки зарар барои хотири гуфти ки ура гуфтиян ки духтар фоида мешид не ки и бачо ки дидан ки барои чи ман савол додам ки барои хотири ки ту гуфти ки ура заставид кардан ки бара аборт ку ва мо ира да ҳамин рӯз мезанем ҳами чи хел даҷа рол мебоза причём даҷаи анамира вақте меган ки аборт вақте насилсу намёванд духтар ҳамин бачо меган ки аборт мақадаш задаги духтарда меган ки аборт мекунӣ акира ба даймози падамаш нарез яъни даи ду моҳ ино бофтияни гапа ҳами саго бофтиян ки не ҳами аборт чи хел рол мебоза даи байн то есть чи мекунад тара зарар меёрад чи
Причем тут аборт? Она мишама, инамир аборт, ма гуфтесам ит причем аборт анҷамарам перчидим мега ки аборт кардаги мисол бо гуфтам ки ма бо хоҳиши ҳамдигар мо хоҳес кардем ин аборт ҷа причема барами аборт кардаги қисми се мисол оҷи мара гузарондестен қисми се Оха аборт та накадай ку? Аборт та кади? аборт ҳо аймад дидестен как будто ҳамуша мега 24 числа хоҳес кардем мегам ушаб кардаги нестм Охайна хоб карда боше ҳамушав ё ки ушав накарда боше аборта духтар карда. Причем ты ки дар аборт ай зависит ай аборт уже кори ты тағйир меёвад. Статьяи ты мисол тағйир меёвад. Причем тут аборт? Чӣ хел связ мешавад аҷа? ҳоз яки но бор карестем адвокат алиш кар вақти ки адвокатам сусти кар ҳамига пагав задан ай адвокат алиш кар мофтум чӣ хели аборт мара амира гуфтум чӣ адвокат ма гуфтум аборт дама причем аҷа мисол адвокат чӣ мисол аборт дама причем Айо чӣ предъявит карда гуфтаистан? Мисол тра чӣ предъявит кардан ки масалан на аборт тра инаи хе статья барои ки аборт барои чӣ? Масалан тра чӣ хел самира насилот карди тамира насил карди ина даққаташ зада то хайрата насиловат карди даққаташ зада баъд причем тут аборт? ира ки ҳози ҳами аборт вай вақте наёфтанд мара якум бурда насил шинонданӣ буданд вақте ки ма адвокат ёфтем пул додем адвокат делара бардошт гуфт ки як видеогон чи подтвердит кардаги нест насилство и духтар иноро группировка ҳами группировка буданд хапидан ҳамашу подтвердит чи ана ёр шарманда шидан ино адвокати ма уже ма адвокат гирифтам ма уже гапзан шидам адвокат ара гапзанда пул мегирад пул ҷақидестем ва кора пеш бурдеста пул пурсидеста ана барои вай гуфт ки мисол ки вай подтвердит ки уже гум шидан ино вай сағиро ир аз духтара ки зурӣ мекунанд анҷам видеодам записо ҳаста ки меган давай ҳамун даққат задагира бо ки ина даққат ба зурӣ хов рафт ина даққати ма задагия ҳози ҳамин да мегзарам қисм да мегзарам ки ҳамин насил кардагия ина даққати ма задагия ҷа видео ҳам ҳаста ки даққаташ мезанад ҳамин духтар чӣ қадар мотиватсия дод ки мақсад ҳамин кора рафтан мегирад далчи кардан мегирад мисол айту қазарар наидаи ку ба фикрам хаям ҷидо шиден зада иша хая телефон да дасташ и қадар ти вообще ҳаётро сузондеста чира мотивират мекунад хай ба давара дар аввали сар карданда вай гуфта будаиша ки сумети меша ты худ медони чанд сумаш додиям чира мақсад чӣ пеш тела мекунам мира ягон сум надоданаш духтара ягон хайна бо тем боли ягон сумаш надода будиям вақте ки ты хона овардиша мисол хатиш гарб зади пурсидиша чӣ хел фаҳмонак тра ҳам қадар ноҳаққӣ ҳам қадар кори бадат нисбати барои чӣ карда чӣ ҳамура пеш тела карда ин ҳамҷа гап задиса духтар мега ҳами атохуҷа сайд хуҷа алимуша ё атохуҷа олимуша ҳами барое ки типа ма ба сари вай бачаҳои зонара кулчат кардам ва ё пули акай ма да иштирок кардам ва ё гуфтам ҳукумати тоҷикистон мерам ва дарошон гуфтам ки ҳукумати тоҷикистон мерам жалбат охаи проблемаи қати атохуҷа духтар нисбати хеле бад рафтор кестай барои чӣ духтара бесоҳиба ӯ атохуҷаира нажал давид мекунад мебарам ягон та мезанаша духтар метарса пеши вай да медарза сини вай мегзара полни инам гапи ҳамура гӯш карда места инам чизе савсатаи вай мехонам духтар гапи ҳамура каристай тамом оне ки омад ты дар хона допрос карди скрити камера монди амҷа чӣ хел фаҳмонда тра ки чӣ мотивироватш мекард барои чӣ мекардам нагуфтиша ки бача то эскоз мага записи муҳамаша гӯш накардам нагуфти вот ты медони ҳаёти маро сузондести ҳамин кор туда чӣ дар кор барои чӣ буд нагуфтишам хеле анами записоро ма дорум духтар мега ки ҳамин кора мега ки айма набин мега акай билол мега айма набин чӣ хел айта набина ки чӣ хел та аю намебини ки навистае ки ҳо мара ҷабрдида дар назди суд ҳаму баромадага чӣ хел ту бояд аю набинӣ завлени айноми ҳамин духтара ина ки ҳар вақт духтар қитмерам завлени айсудани ҳамин мардак мебараша духтар намера наменависа худо мара гӯш ку ҳамин тира ягон ҷо бурда мешава маҷбурӣ мара ки намеша лекин духтара базури бурдаган духтар хелш гав зареста ки базури чӣ хел адел мебарам духтар шайтонай хафа бошай нашай мумкин ту ҳозир яке дӯст бидорӣ духтар шайтонай ай ҳама даим калони духтар даим ма задаги 7 пуша бадаи кори кардам уже ма сизор бадаи сизор ромда ма духтар чида ку ма 7 пуша биёран ки ма дига гӯш намекунем бадаи воқеаи сар гузаштагӣ и воқеам карот ки духтар хелш бадаи ма сизор мебуром нақл мекуна ҳамира мега ҳар вақти мара мошин қати мебурдан мошин қати меовард мегунам инсоне ки тара зад мара дажал завид кард мегӯ тамакаса видеотам паҳн мекунем интернета гуфт вай условка мондаган духтарда ҳамин кора накуна яъне ки шантаж қати шантаж қати ҳам кора пеш бурдеста ва вақте ки рафт завле нависид баъд аз завле нависид ин ду моҳи ки ма шидум духтара гӯи хурдагиш пушаймон шуд бо чанд бурда духтара ино 5 кас на 6 кас бурдан духтара
сиёнка мекунанд духтара чим чикоро мекунанд ҷа дела дифтар бисёри баъд айҳо гап занем ҷа чанд соат вақт дакурад духтара кароч ами пул қатият адамшон рон мекунанд духтар падкучат мекунанд проч ма вақти ма мезанам духтар мегам ин омад мара зад ё мебаранд ки завлен насилство чизе ҳаст неста ба гапи вай кор мекунад духтар полни так даиҷат чиш мондаг то что ки бадном кардани тира қати янгад мондаги даиҷа историяи янгад қати ҳам хеза ключит мешава ҳами инами кор кайсаршид нами паатишон бадном карданашон дар вақти суд пешаи суд пешаи кори духтар ё ин ки баъдан ё ки ҳоли айни замон каями кору саршид даиҷа масад янгата хуш кардан ира мақат янгама о ая тарафи ҳатто хуҷа мебурая овоза якм ё каяки ая тарафи инами ҳатто хуҷа мекунанд дуриями районда ҳам хеле ҳам мекунанд ира вақти ҳам пула мегиранд пул метия чанд бор пул метия вай уҷи янгамон заибат меша қатяпаш ай пул тера и бисёр зулм мекунад ки бисёр корш ҳарш ки пеш мебурад ҳар зам пул талбида месуд ба фикрам янгайма заибат меша мехеза қатяпаш мутакора мегира мегиреза тоҷикистон ё бар мекунад и қапул мепурса пул наметия ҳам вақт ки тоҷикистон гаштагиам ба сари мурда документи мурда гуфта исусу бурда овардаги ҳам вақт ки ҷом гастинчода бурда хов рафтаги қатиш гуфтаги шай и ато хуҷа ҳам вақти делор мебарам мегӯяд ман шу тайёрда ина хеле мекунам хеле майне ҳеварта пула намонам бигирам атра исусу ҳам вақт дила мерафтаги ҳам вақт бурда кардагиам ки ҳамиам дар ҳаққи ангайма туҳмат ҳай иш аниқша намедонам миссионка караге ки вақти пул бисёр мепурса ангайма заибат меша мегрезан меран баъд занг мезана ки чор списками парта ба мега ки ина мега ки видеош нами чанд қа пуле мепурса чикор мекана ки намега ки на видеот мега қати ҳеварат мегарди мега ман амира видеоро пам мекунам пеш ме омад ки пеш мана пеши вақти ки қати бачо дига одамо қати ҳақорат кардем пеш диго рафта гуфта ки пеш ҳам яду саг бачо бугирди ё 7-8 каса дамиҷа соли пеш омдагиам гуфта ки ина видеош и янгаша гуфта ина видеои янгаша гуфта ира монтаж кардаги ана ҳами коре ки ҳам мекуна мақсад мебара вообще диго одама даже тирам не ҳамора ба кадом мақсад нишон мета ҳами ато хуҷа и барои пул и ҳамҷа чихеб гум гург шуда ягон ҷода кор намекуна пул фақат кор мекуна нами гург гайдамҷада ва бурда ура нишон дода чихеб ба ӯ пул меёра видеора бурда як кас дигара нишон дода одамира ки вай на янгата нишон дода на тира бурда як кас дигара я шиноситра нишон дода шиносошта ҷа нишон дод шиносош ма рафтам ки ҳам хеле янгаи хата гуфтам ма рафтам гуфтам гапа кигу гуфтам кор мекунам не ваёда ба чӣ хотир нишон дода ҳами ато хуҷа ба хотире ки ма бачора занг задам гуфтам ки ҳам хеле ҳаққи ма зулм кардаист ин мардак бачое ки қатяки ма шиштагӣ будан ҳаморо занг задам гуфтам ки мерем чӣ хеле гуфи чӣ хеле тоҷик ба сари тоҷик хеле гапзан шуда хеле бо бачаҳои дуруна бачаҳои дурун ира хӯрат кардан баъд бачаҳои дурун мега ки янгаи худшо гаштагия и хеле гапа тав метия и худш сиёнка видеои паноҳӣ дошта ки ҷояда мега ки янгаи худшо гаштагия ина видео дор мега то есть ки ба он хотире ки тира сиёҳ кунану ваё пушти тира нагиран ҳам пушти мара нагиран ҳам бо янгам гирифта рафтагия дига пул роӣ накаристаида и қадар кори янгаи мара пеш бурд янгаи ма худш агар давдав мекард ма 2.5 миллиона мегирифтам дошт ки пул даноми додама ана и давдав кард 500,000 кор янгам буд шид яъне ки чӣ хеле ки фаҳмидистем бародар мувофиқи гапҳои бародар мақсад оли дар аввал ҳам шумо гӯш кардаиста бошед мефаҳмед ки мақсади ато хуҷа қати янгаи мақсад ҳарчун як будан баъса шуримурии тарафу тараф ҳам лекин баъд чӣ гап мешавад ки бо видеои худша мебуроранд бо бадномаш мекунанд дар иҷа ва яъне ки барои хотири ки дига ай тарафи янгаш сум давай намеояд барое ки мезана мерава тоҷикистон ҳама ёра ки дад мекунанд дига уже ягон чи терят карданам нест уже метавонем бигем ай абидам ай қаҳрамон ай пултери заибат меша мега ки чикор мекунӣ буки мега видео мепарту чикор мекунӣ буки мега дигам россия намера мега чикор мекунӣ хитон букунӣ баъд чикор мекунӣ яъне ки аввал шантаж мекунанд яке огоҳиш мекунанд ки пул роӣ накунӣ ки паҳн мекунем чӣ хеле байни хичон мекунанд ки бояд янгай ма ира қатия паш янгай ма қатия паш будам ҷа ира мега ки кера чикор мекунанд ки динахӯй мекунанд иша чикор мекунанд мега ки ман хеле мега чикор мекунӣ буку баъд видеоро мегира санима медавбу мега ки не мега ки билол қатия янгаш хов рафт хеста вақти бачаҳои зона занг мезананд меганам хеле гапу чап ҳақурат мекунанд ира то билах хуед кари ба сари гудаке хеле кари якай қатимо шутагӣ буди бача парядиш не мода передачка мекард чой сигарет ибрачкара бисоид биди хеле мекунӣ мисол он группатон қатӣ мерем мтт чику кари сита ақл дори надори мега ки май ако мега май хеле нестам мега худш набароди одами намешидагия ин ангай худш қатӣ ховкес мекунад и пеш ведо видео прилагат мекунад и бо мара пас мезанам не ки хича и ки намега ки ма мега ки не мисол янгаям қати гаштум пулоро даводав кардем я чанд сумча хурдум янгаи гирехт рафт дига мара пул надод ма янгаира видео карагим вақтое ки гаштагӣ монда исусу гаштем пули мурдара гирифтам мо исусу роҳат кара мегаштем вақт ма дагим сиёнка дорум нагуфту гуфт ина янгаш қати гаштагия ҳам вақт қати янгаи ма қати хурдан гаштан сиёнка кардан кон воқеаи кон вақте ҳам боша дига пула ки нагирифт янгаи мара карочи уже номаша бадкинида даромад
То яъне ки ту фикр мекунӣ ки ҳамон видеое ки нишон додагиян ки мега қати туай қати янгаш ҳамон видеода худша ҳеҷ кам нест как гуфта сурати калаи янгаи ман дига ҳеҷ нест касе гуфташи номаълум ира монтаж карса дар ҳаққи янгаи ман мумкини тӯҳмат бошад ту худ диди видеоро ира ман дидим ҷурон гуфтан ки хеле гуфтесен дар худ мегум то яъне ки то ки и фото монтаж кардаги ира там хе фикр мекунӣ я мумкине гуфта то есть наидаи худат не ман надидам ман гуфтам ки чанд каса гуфтам ки чӣ хел бигирам видеоро бигирам ягон шиносоро пурсидам гуфт бро ҷурат пеш ҷурат бра мисоли типа кува ҷурат ма боша мара чанд бор задан ё гуфтан аки ҷурат хел чӣ хел тоҷикода каса бизанам мегам пеш имконият дора ки реални боша яъне ки калаша гирифта монтаж накарда бошан реални боша иша намедонам миша аниқ нестай и под вопроса янгаи ма медониш миша дасти зоғуда мерафт кор мекард янгаи ма апаш очаи ма мерафтан кор мекардан инҷа зоғу ҳастанд скаладои ҳастанд переборчигам хеле курвай ман мошинам қад мебурдум мевардумшона گویا میشه تاکسی زنگ میزدم نکیم تمام قطعی قطعی اگه از گاب میزدم میدونم ممکن قطعی پناهی گاب میزد این قطعی گاب کام وقت در اومدن وقتی مرده را فهمیدن یا دویدن اومدن گفتن اوه مو گاب زنیم مثال بیلال اگون سونا میگیرم و ایدم گاب میزنیم مورا اینا قیا 500 تا 600 حقی مرابطه مو پورتر پیش میبریم پولورا مش میگیری خونه هوی میخری میری اما وقتی که تو پولا میگیرن اینجا وقت میگذره 2-3 هفته میگذره تو 2-3 هفته انگای ما ماشین نداره که انگار ماشین گاب زنم میتونه این ماشینشون قدیم میبرن میورن ممکنه هم وقت اون گشتن چیکار کردن اینش نمیدونم میره کی انگار من میدونم کمیو میدونم کمیو تومات کردن کی اینا به حد حرام خورن یا ایسولو جنگ اومدن چند بار پاستال کردن اونجا پول ملقتی صورت پراش داشته باشه اگر نترسی دا تема میونم دا ویدیو ما معرفیش کنیم بوی گارین را اویرا جا کارات کی ها هم کالتاک شمی خیلی کی یکم آیا مردم منقپیدن مرا زدن 5 بار زدن ینگای مرا پولش خوردن ینگای ما زایبا چیت گریخ رفت اینو را کیدات کرده اینا ینگای مرا بدنام کردنش نه ینگای ما دین خوی کرد چطوری کرد چونه ای با مرا نجال داوید کردن کارش ما بسیار قطیما هم ینگای ما داجا میگشتن قطنوکو مرا هر وقت تو کیدان میگرفتن سوکا بو نبینیم که حکومت ما گفتم که حکومت چونکشون ابرشاد سم بگم هر وقت دا وای پیش را میبرم ها گاندون بلاد تیپ بلاد بوز تیپ بو دکونایت بو تو بوزوقتی کوس تیپ تو حکومت جمهور میفروش میگه بو سو دا حکومت جمهور اخبارات کاره میسور گپ چاپ تگم برای کوروشون حکومت جمهور میسور گپ چاپ تگم اول این ویدیو جمهور ابرشاد کارم کامروز میشه ان شاء الله دست میکنم میسور گپ چاپ تگم که تیپا نه خیلی آدم فروشا را در غریبی من سالش ندیدم در کار برای چی میگم اگر نترسی ویدیو صورتاش داشته باشه ما تیم با سریوز هم میگیرم پوبلیکاش میکنم ما ان شاء الله میپرتم بعدای ما سونا ایزانو شنودنی احوالا را بی همایی بعدای وقتم دما حکومت اسمت علام میدونه که حکومت ترکستان پروش ابرشاد کردن که دستگیری میکنن که پزاکون هم که آدمای که سالای 90 اومدگیان پورشون بالای گور رفتن نمونه یوشو زندگی کنن اینا پالیتیک هم دوران جنگ گرفته اومدگیان با فکرم اینا رو هم گروپیروف کنه یا اولادان همجان یا رو میتونه ان شاء الله که حکومت ترکستان کامروز میبره اینا رو برای که اینا به حد پروی بزرگ حق هم مردم میکنن مثل اما که رو حکومت میکرد میگفتم که همه شینای خیلی انتیز نشدم خیلی میکردن نه خفا گودامای پناهی داشتن ظلم میکردن تا کارشی کارم میونیم واقعا میگذاریم اینا میهوشی بسیار ظلم کردن مردک هر چند بار ظلم میکنن بچهای زونه زنگ میزنن بچهای زونه رقابت میکنن زنش دخترش این قسم میخوره که من میگه حجم قبول نشه میگه دخترم بچهای زنم بوی حجه ای ها بوی بچ خیلی حجه که میگه زنم بچهای دخترم بچهای استغفرالله یک قسمو میخوره کو امون نداره امون داشته باشه نگاه کو ما حاجی در دوری زون نمره 4 بودم 700,000 کودک ای نسویرشلیت نشتگی بود سه متاجی مادرش ای مسکو گیره کرمی اومد پدر نداره بچه 700,000 گرفتگی اینا ما حاجی اینم ویدیو رو گفتم پام شوا با حکومت تاجیکستان ما گفتم میرسونم حکومت تاجیکستان با علاقه کنم برام است 700,000 گرفتگی من میگه که اکای بیلول میگه من پول دادگی میگه اگر ای اگون سیما را بخرگو من مادرشم بچهای درون قطعی علاقه دارم اینا مادرشم میگه نه که این بیچاره درون تلفن نیست مود تلفن نبود که ما گپ زنیم ما رو آواز مون بیرون اگون کس بفهمم دادی ما را بیرون برسونه و وقتی میبرویم نه خیلی پناهی میگردیم که همین ولی اگون ویدیو ما برویم ممکن که اگون حکومتی ایجاگون پرابلم نکنه گفتم همین کم ترسیده است که باور دارم که حکومت تاجیکستان دستگیری میکنه بسیار مردم از ظلم کردن من چند تا بچه بودن گفتم برای گپ زدم حکومت تاجیکستان سروش نه پاسول میبیان دستگیری میکنن اینا رو میبرم همش گروپیروف میکنن اینا درسیاده که حرام خوری میکنن چند سالشی اینا رو همش میبرن الان دو درک همه قپل شگرفتگیان که مادری و گیرا کرده میبیا این گودک نبین چقدر اشتگی دو دری مایده داره خونه‌شون هم ابیسپیچید میکرد اینم قدر پول گرفتگیان هم کوری هم هولی پیش میبرم تگی نومعلومه کوروش
ҳамирам ки як шаве ки мисол бадаи сатои чанд буд ваҷо эха мешава бадаи сатои 10 привикам бек зара дурунда зилён меган сар мешава ва гучук сар мешава дурунда гурум ами бардуран савабамиш пурсупурса ба амин номи тоҷикӣ буд ами савол ҷавоб кардем салом алейк кардем аки ҷои аката ки ҷои ма фалони я фалони ам шинос мес тоҷик ба тоҷика ҳамон воқеа ҳамон нақл кард мумкин ки бо дурунда ягон исус шинос мешидам бо ягон каси дига воқеаш мефаҳмидам як кас кас шинос шидам воқеаш фаҳмидам ки пул гирифтагия ки ма иҷа ки пай гирифтагия ки ма амҷа адвокат дорум ма 20 сол шид ҳамиҷа дам хонаву дар дорум ма хонаву дарам қати қасам мехӯрам ма тира мебурам адвокат шинос дорум ҳамон будака чомин га 700,000 ша гирифта аллоҳ хорот каната бодин ҳаром кара як долгана меро намҷола инамаркай вазбин гирифта гашта нам қадар значи пулои ами дурнора мегира мардума пулошона фанд фреб карда хаб тари ҳолато зиён бисёр айнами коля тоҷикам ам хе кардан ку аму булангулишон ам як группировка да амуҷа будан тамошо карда боша агар амуҷа дам медонӣ дар миллион ҷамъ кардан ҳич бечора дар уҷа маҳкамаи сума овлой карда уже бояд через ба через мехӯрдан штоби мардум хаб мешид ки блогеро буромадем гап ки задем бо тема бохестак буромадан ким чанд миллиони шаид қарз кардан тонистан ҷамъ карда оварда додану бо темаро маҳкам кардан ҳамин хел мешава агар ки анаку ҳолатое ки ӯ гуфтестаи ку ту гуфтести ҳолати ӯда ӯра намешноса ӯ шуми хараичка намебурора а одамере ки барош кардагиян вай одам маҳкамай мисол даи ҳолат агар тоест ки коля маҳкамая агар иёра дига блогеро намехестан гап намезан ҳамин кор тим мешид ҳеҷ кадаи бора гап намезад я вақт ягон кас ягон подписчик мепурсид ягон донарки мегуфтанд ки хай даводав кестем ҳамин хел мегзашт 5 сол 2 сол 10 сол миллион сол ҳамин хелай мутаассифона гап назани тень мешава мерава асан дело ин воқеа ма оз ами хел ё як группировка тайёр кардаги будан ки пул қатӣ мара бояд бизанан амҷа бишинона ки ма ҳама чи адкас кунам ё ки мара бишинона задан да чанд бор задан ки ма гардан надодум чанд бор задан ма ба бачаҳои ҳар хел одамот обращаться кардам автом ҳукуматҳои тоҷикистон обращаться мекунам на задани хел паноҳӣ омада ами я бева қатӣ мегаштам бевара пул пешниҳод кардам ба ҳар ҳолат ҳам бева мега ки қасам хӯрдиста мега ма корро нанависондам мара бурдагиян айдастам гирифта мошин қатӣ ҳамҷара гап ёд додам банавис ма хаб истодам ҳамун худаш гап дод как буд мара гуфт хаб бес урусиро намедонӣ ин хаб истодагия как буд ин мардак уздона айтани духтар гап задагия ҳамаша просто хоҳиш мекунам ай ҳукумат ҷумҳурии тоҷикистон ай посолство биён ҳамира подтвердид кунанд ҳамин насилство қасур задан ки насилство ягон чи наёфтанд. Так что барномаам хелам уже хелам чирам гуфтем як соати 20 минут шид ягон чи агар гуфтанӣ боши брат бугу агар гуфтанӣ набоши ягон чи ба тамошобинам агар гуфтанӣ боши дар канса бугу ва дигар маълумотое ки будам ба ма дароишон ки ҳуҷҷатоеро ки бояд бимонем сурат хеле бигирое ки имена барои онеша ки бояд бимонем дар видео ба чизе ки ҳаста ваёш ҳамроҳе ки тамом охирон сухан дар сихта ягон минут ба ҳамин ҷамъ бас мекунем охирон калта сухан мекунам намоз ма падамаш нарестам дар момент ман адвоката пул дода накурай як бачаҳо хоҳиш мекунам ки номрои картара мемонам 10 сумай 5 сумай 100 сумай 50 сумай чанд сум боша мисол ёрдам кунам бозам якама гузаштаги 5 миллиону 174,000 янгам гирифта қатъиян группировка мара зада киштаниян мисол наёмник кишта киллер шидан буда ҳаққи ма карестиян ирам хоҳиш мекунам ай ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махмудои ҷумҳурии тоҷикистон ки дар ҳамҷа тоҷик ба сари тоҷик ҳам хел мезана мекиша барои пул шида нами группировкаро хоҳиш мекунам туб кунанд ҳамаша иншоалло ки бараншона мисли гов баран ҳамҷа ҳамаша бишнонанд наход ки тоҷик ба сари тоҷик ҳам хел зулм золим мекунӣ вале иншоалло ки бачаҳои ҷаб пацанои дастойни ҳастанд ҳам дурнодам будам бачаҳое ки дурна шидаги будам бачаҳои дастойни ки барои гапзан барои тоҷика ҷоншона медодам барои миллат ҳам дурнодам гап мезадам мо шидаги будем гуфтам просто мо даиҷа шидагием просто мо бояд берунда бошем ин хелиёра ку ами як шавда хал мекунем коршона ино ку ганда корои безеб кардшудем дар ҳаққи мардум барои пул чанд сум буд суми якад 5 миллиону 174,000 суми кам нест амира ки задан ма рафта иштирок накунам майли пул сартона бихӯрам майли барои пул чанд сумша шумо гирифтед мурдаи мо бесоҳиб мо даже мурдои акамда ма рафтагӣ нестам модарам рафтагия мурдамо бесоҳибон ҳамсоямон гуфтагия хеш тавро мисол янгам ақурат кардам ҳамун хонангиҳои янгамшон ақурат кардам ай ба намедонӣ гуфтанд ки мисол мурдаи ино падару модари ино ҳамин барои моҷӣ рафтагия ай ба намедонӣ ту 1 миллион биги 2 миллион биги 3 миллион биги дар умру 200,000 дидагӣ набудӣ меомад амҷа приборка мекард 600 сум 500 сум то обета кор мекард дар таи дасти зоғо ҳамин қапила дид пад
الله خورش کرده عقل که چیزی بهت کن که عقلی کن که داشت قطعا پول خوردونه که ما دا پول ندادیم باندید با سر ما را گرفت با سر اولای ما را باندید آورد ما را بزنن بکشن ما رفته پیش حکومت جمهوری تاجیکستان عرضه نکنیم شکایت نکنیم تا ما را اومده خونه ما ظلم کرده با سر ما پیستولت‌های تروماتیسکی آورده بسیار کارهای بزرگ کردند در حق ما اینجا این یک گروه آدمایی که همجا هم برای پول هم خیلی کار میکنه خواهش میکنم که یار به اینجا بچهای دستای پیدا میشه علاقه می برن ان شاء الله خیال میکنم برو اومدن خیر نمره رو میمونم اینجا هم گرنیو رو بشکنن ان شاء الله قضا هم خواهش میکنم که حکومت جمهوری تاجیکستان ای سالای 90 اومدگان هم خیلی این شخصایی که کلان سالن پاشون بالای گورن هم خیلی بچه‌هاش نخ میجقن برای پول ای عدلو پول میگیرن نمی ای مرده پول میگیرن بسیار کارهای میکنن حرام خوری میکنن در همجا ای مقامات جمهوری تاجیکستان خواهش میکنم که این همیورا چورا بینا این همیورا حتی را رشتهشون قبل کشن برن همیورا اینا وقتی که تاجیکستان نبرن که ایا جات شو بگن که تاجیکستان هم گناهگارن برای که دوره سالای 90 اومدگان سینسورش کلام خی кармушкашон дар Россия Тоҷикистон чӣ ба мераванд так что бардоро фикр ҳақиқатан дар комментария бинависен лайк мондана ҳатман фаромӯш накунен ҷамъбаст мекунем суханои бародар хати брат ҷамъбаст чик хоҳиш мекунам ай бачаҳо ки нам картар мемонам дастгирӣ ки нами адвокат мал дан мемонам аз ягон супал дар ки ма сама бром бебро мисол бо видео мекунам нишон метавам ме адвоката мисол бо чиз чора дело мол ма ами суратҳои инсонҳо мемонам ами инсонҳои гарениан ҳаромхӯрӣ мекунам мебаран чихе тоҷикоро пастқавид мекунан чи воқео дар иҷа агар не воқеаро нақл мекунам хонаҳои тоҷико ку одам инами сагора роҳӣ мекунад мардак инами мардак хонаи ки ҷои тоҷика хонаи мо дар роҳӣ мекунад ина бидун агон пулиш метиҳам бафкинам ами адело пул метиҳанида чи воқеа дора мардак аделда хай бабаран вақте ки рейд кардан ай ҳамаш 5000 10000 биканан айям бо сус мекунанд айям тамом адел инами районе ки мо оз гуфтестам талияти меган ин мардак ҳама медонад хоҳиш мекунем хай номрои картар мемонам мо ман суратҳоро мегим роҳӣ мекунам суратҳои амира роҳӣ мекунам ола видеои 20 минута буд ки роҳӣ кардам амуро гирифти нагирифти ҳамун чизе ки дар чи тастай дар чатат ки ҷо мара видео кардагиан ки дар кафе пеша воқеа бо рафтагиан суҳбат кардистам мара панои ам мардак сиёмка карда аврам сиёмка карди поли ам видеоро напартоф гуфт як 6 минут чапартага уҷа мо хеле шиштем як 5 та бандита пеши бандитор маро бурдагиан ё бандит ама мо бандит темтажавдан я узбак буд я узбаки дроз буд қирғи агар не қати қирғиза у кафе қирғиза ё ин марда граждани қирғизистон ам дора бафкирем ма шестерка гуфтам граждани қирғиз ам аст кафе ам қирғизо да мо рафтам воқеа шид шиштем қати ам қирғизо ба сар ма фаро кардан нафш қирғиз штагиак сар ма фтеста насис да медониш ком мекунам дурун да ме яни сунга мара хели пуга хели найжат кайстаки гапои хеле қабли қати ки тарсонда истайда гар заям пешаймаш нундан план ялусун пурсидагиан айдума пурсидагиан кем қапл бта хай кора чида малисо да нарава ҳалш кинем кора и қад рискарис ё қади қирғизо хоҳиш мекунам ай ҳукумат ами мардами тоҷик мисол ҳастан бачаҳои дастои ҷоли алоқан буран қади қирғизо инами мардак дукуна мардум ам мефурӯша қади қирғизо меранам қирғизо ай кафе қирғизо авқот мехӯра тоҷик ам мефурӯша ҳар кор мекунада нисбати ам тоҷико یا توجیکو قرقیزستان ای مردک بافکیم بیو باروش که قرقیزو خیلی سوزه اینا اگر توجیک نه فروشن اگه کار نکنن و قرقیزو باید اینا را تلا کنن که باید کسی که در قرقیزستان داره توجیکوی در قرقیزستان داره و هر تلا کارم هستن برای اینا که چی واقعی داره قطع قرقیزوی مردک با واقعا چی میگم دیگه با قطعا خیر خوش میکنن خوش میکنن بچه‌ها که دستگیری کنن همین کوز ادوکات گنده 19 ایشون کسی چون چند تونستگیش 100 سمای 50 سمای 10 سمای 20 سمای هاش نایسون شه ببرم یک 20 минут که بسای ما یه گفت خیلی بود 2 ساعت گپ زدیم رفتیم بخیر ایسن شه بخیر خیر обш як соат 28 минут دیگه یک ساعت 21 минут ягонҷо да бафкирия болгад мурда буд сивязамо не уже ира калта кадан мешава уже худаш бugem полни пурай маълумот иқадар гӯш намекунан шерна ҳам як 20 минут сози нами воқеаро карди ки 18-20 минут зур мешавем воқеа ки ёз ям группировка та ҳаққи ма ай ангам пул гирифтан мара общи видеоро ай як ним соат 20 минут кунем шад тамоми видеоро 20 минут кардаш намешава ҳар ҷо парак мешава агар ҳам зур брида бишава 1 соати 28 минута 1 соат кардаш мешава барои чӣ ки вақте ки мебри ку бисёри бад вай атривкаи хеле мепара анди вай просто ман метавонам украчиват кунам чира чизоеро ки ту павтор кардагӣ
تو مثال نو دامی آخر در همی آخر نسبت همو که با مراجعت با مقامات گفتی که همو را دستگیر کنن 4 بار گفتی همین استوری را همو مراجعت تو بسیار پفتار میکنی تا анаму такрора ба май биревира баъд дар вақти тамошобин такрори хеле аст ки тамошобин аёдаш намебурояд такрор кардагита мегӯй вай гӯш каистай типа история нава бо мегӯй мега блядь ҳози гуфти безор кади ҳамин тамошобин да пайматш места ҳоҷа кал так метунад як чиз бугум радон ҳамин озем воқеан хешидеса авлонуш барои пул янгам қати пул гирифтан задан лес бурдан пистолетои травмат кати бисёр коро кардан ҳар заи оилаи мара пул дода 7-8 кардан вай нависундаги нест вай бурдагиам биомерем хабесту русия намедонем беи нависундагиам ма шиштем буромадам ин ози раисо қади буромадам ози урӯз апаймада нависундай ҳамин билол кори нотуғурӣ карестай ма и кода қуш нестам вообще ма қуш нестам кори нотуғурӣ карестай ки ма қуш мешам тагай судам гуфтам чи қуш нестам делада ном фамилияш шоид боша ки як буд ҳамуша бари ма буда ма задам амира насил кардам то наход тоҷики хатам хеле придумать